ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборро бо муҳимтарин мавзӯъҳо манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Фахриддини Муҳаммад Юсуф ва Мадина Назарова. нимаи дуюми имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди анҷоми сафари давлатӣ аз шаҳри Бокуи ҷумҳурии Озарбойҷон ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ёдовар мешавем ки рӯзҳои 22 ва 23 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Озарбойҷон қарор доштанд. 22 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани боздиди давлатӣ вориди шаҳри Боку, пойтахти ҷумҳурии Озарбойҷон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии ба номи Ҳайдар Алиев меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо эҳтирому самимияти хос муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Озарбойҷон ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии сатҳи баланди меҳмони олимақом фурудгоҳ бо парчамҳои давлатии ду кишвар оро ёфта, роҳрав бо қолини сабз кустурда шуд ва аз ду канори он қаровули фахрӣ саф кашид. бисту май дар доираи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Озарбойҷон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Боку ба нишони эҳтиром ба таъриху тамаддун шахсиятҳои маъруф ва шаҳидони ин кишвар дар назди оромгоҳи роҳбари умумии миллии Озарбойҷон Ҳайдар Алиев, ҳамсари Ҳайдар Алиев Зарифа Алиева ва дар назди гулхани ҷовидони шаҳидони Озарбойҷон гулчанбар гузошта хотираи неки онҳоро пос доштанд. дар маросими гулчанбаргузорӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳайати расмии ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони воломақоми ҳукумати ҷумҳурии Озарбойҷон ҳамроҳӣ намуданд. 23 май дар доираи сафари давлатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Озарбойҷон дар шаҳри Боку музокироти сатҳи олии ду кишвар баргузор гардид. маросими истиқболи расмии меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди қасри Загулба баргузор шуд. сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти ҷумҳурии Озарбойҷон муҳтарам Илҳом Алиев пешвоз гирифта ба болои шоҳсуфаи ифтихорӣ даъват намуданд. Qaravul, faragat! Soldan qarşılamaq üçün. Qarova! Ol! Cənab Tacikistan Respublikasının prezidenti, sizin Azərbaycan Respublikasından gəlməyiniz şərəfinə fəxri qarovul düzülür. Qarovul rəisi polkovnik leytenant Quliyev. Salam asker.
مذاکرات سطح عالی جمهوری تاجیکستان و جمهوری آذربایجان نخست با واخوری خاصه سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم ایلهام علیف آغاز گردیده در ملاقات با هیئت‌های رسمی دو جانب ادامه یافت. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری آذربایجان محترم ایلهام علیف برای پذیرایی و مهمان نوازی صمیمی اظهار سپاس نمودند. آذربایجان دوست و شریک با اعتماد تاجیکستان میباشد. تاکید داشتند در آغاز ملاقات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در رفت ملاقات جانب‌ها حالت کنونی و دورنمای مجموعه مناسبت‌های دو کشور را در بخش‌های سیاسی، رابطه‌های بین پارلمانی، تجارتی و اقتصادی و فرهنگی و گومانیتری بررسی نمودند. استفاده ثمرناک اقتدار کمیسیون مشترک بین حکومتی اوید به مسائل همکاری تجارتی و اقتصادی برای رسیدن به هدفها در سمت تجارت و اقتصاد ضرور شمرده شد. صنعت، انرژتیکا و کشاورزی از بخش‌های مهم همکاری کشورها نامیده شده. با تشکیل کارخانه‌های مشترک صنعتی و کارکرد محصولات کشاورزی معروف ظاهر کرده شد. جانب‌ها اهمیت رشد همکاری در ساحه‌های علاقه هوایی، نقلیات و کمونیکاسیون، بارکشانی و استفاده بندر بحری باکو را تاکید نمودند. ضمن بررسی نتیجه‌های همایش تجارتی که در حاشیه سفر دولتی پیشوای ملت در شهر باکو دایر گردید، سرور دولت ما تاکید داشتند که نتیجه‌های آن از امکانات‌های زیاد برخوردار بودن دو کشور را در گسترش رابطه‌های اقتصادی نشان می‌دهند. ذکر گردید که گسترش مناسبت‌ها در ساحه‌های سیاحی، مهاجرت، معارف و فرهنگی و گومانیتری برای مردمان دو کشور سودآور خواهد بود. در این ضمن پیشنهاد گردید که سال آینده در تاجیکستان روزهای فرهنگ آذربایجان گذرانده شود. ضمن بررسی مسائل همکاری در چهارچوب سازمان‌های بین‌المللی جانب‌ها از تجربه خوبی منتظم دستگیری نمودن تشبس‌های یکدیگر از جمله اوید به مسائل آب و اقلیم در عرصه بین‌المللی یادآور شدند. در رفت ملاقات هماهنگی نزدیک کشورها در مبارزه با تروریسم، افراطگرایی و دیگر ظهورات جنایت‌های متشکل فراملی تاکید گردید. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از پرزیدنت جمهوری آذربایجان محترم ایلهام علیف دعوت به عمل آوردند که در فرصت برایشان مناسب به تاجیکستان تشریف آورند. بعد انجام ملاقات و مذاکرات سطح عالی در حضور و با اشتراک پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری آذربایجان محترم ایلهام علیف مراسم امضای سندهای نو همکاری برگزار گردید که ضمن آن 14 سند نو همکاری به امضا رسید. سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و محترم ایلهام علیف با اعلامیه درباره شریکی استراتژی بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری آذربایجان امضا گذاشتند. سپس در حضور سران دولت‌ها 13 سند دیگر به امضا رسید. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری آذربایجان اوید به همکاری در ساحه حفظ مالکیت صنعتی. یادداشت تفاهم اوید به همکاری بین خدمات اجرایی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت عدلیه جمهوری آذربایجان. یادداشت تفاهم بین کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و وزارت اکولوژیا و ذخیره‌های طبیعی جمهوری آذربایجان. یادداشت تفاهم بین وزارت صنعت و تکنولوژی‌های نو جمهوری تاجیکستان و وزارت رشد رقمی و نقلیات جمهوری آذربایجان. یادداشت تفاهم بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری آذربایجان اوید به همکاری در ساحه سودای رقمی. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری آذربایجان اوید به همکاری در ساحه مهاجرت. سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری آذربایجان اوید به همکاری در ساحه حفظ تکنیکی اطلاعات. یادداشت تفاهم اوید به همکاری بین اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان و اکادمی ملی علم‌های آذربایجان. یادداشت تفاهم اوید به همکاری در ساحه سیاست ضد انحصاری بین خدمات ضد انحصاری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و خدمات دولتی اوید به نظارت ضد انحصاری بازارهای استعمالی نزد وزارت اقتصاد جمهوری آذربایجان. یادداشت تفاهم اوید به همکاری بین کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان
ва Кумитаи давлатии Ҷумҳурии Озарбойҷон оид ба масъалаҳои оила, занон ва кӯдакон дар самти баробарии гендерӣ. Ёддошти тафаҳум оид ба ҳамкорӣ байни Палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Палатаи ҳисоби Ҷумҳурии Озарбойҷон. Ёддошти тафаҳум байни Агентии содироти назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии оид ба ҳавасмандгардонии содирот ва сармоягузориҳои Озарбойҷон. Харитаи роҳ оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи сайёҳӣ байни Кумитаи рушди сайёҳии назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии давлатии оид ба сайёҳии Ҷумҳурии Озарбойҷон. Дар охир сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Илҳом Алиев барои намояндагони воситаҳои ахбори умум нишасти матбуотӣ ороста аз натиҷаҳои мулоқоту музокироти сатҳи олӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Имзои эъломия дар бораи шарикии стратегӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Озарбойҷон рӯйдоди муҳими таърихӣ номида шуд. Уважаемый Эмомали Шарипович, уважаемые гости, дорогие друзья, для нас большая честь принимать нашего дорогого гостя, большого друга Азербайджана, президента братского Таджикистана Эмомали Шариповича Рахмона с государственным визитом. Мы сегодня и в расширенном составе с участием членов делегации, также встречи тет-а-тет, обсудили широкий спектр вопросов нашего взаимодействия, дали конкретные поручения членам правительств наших стран по реализации многих проектов экономического характера, проектов, связанных с промышленной кооперацией, сотрудничеством в гуманитарной сфере. И к концу года, когда Эмомали Шарипович вновь нас посетит, мы еще раз пройдемся по всем вопросам и будем контролировать реализацию данных поручений. Я пригласил президента Таджикистана принять участие в климатической конференции в ноябре. Это приглашение было принято. Мы активно готовимся к проведению этого международного мероприятия и рассчитываем на активное участие Таджикистана. И уверен, что наши таджикские друзья внесут большой вклад в успешное проведение этой конференции и достижение хороших результатов. Основа нашего взаимодействия – это воля наших народов, которые на протяжении многовековой истории сотрудничали, дружили, вместе созидали. Сегодня наши межгосударственные отношения вышли на самый высокий уровень. Мы только что подписали декларацию о стратегическом партнерстве, что отражает характер, дух наших отношений, а также волю наших народов. Декларация охватывает практически все сферы взаимодействия. В ней выражена взаимная поддержка и нацеленность на конкретный результат. Мы сегодня подробно обсудили вопросы экономического взаимодействия. Наряду с декларацией о стратегическом партнерстве подписано еще 13 документов, всего 14, часть из которых подписана здесь, часть была подписана ранее. Это укрепляет значительно договорно-правовую базу наших отношений. В преддверии визита президента Таджикистана был проведен бизнес-форум, в рамках которого также были подписаны документы, меморандумы о взаимопонимании, о которых сегодня нам докладывали. И думаю, что это позволит нам значительно нарастить объем взаимной торговли. Дни культуры Таджикистана в Азербайджане, которые проходят в эти дни, длятся несколько дней, почти одну неделю, также является важным событием в двусторонних отношениях, а также, думаю и уверен, что доставляет радость азербайджанским зрителям, которые имеют возможность ознакомиться с богатой культурой таджикского народа. Мы сегодня подробно обсуждали вопросы, связанные с промышленной кооперацией, и то, о чем говорили, и те поручения, которые были даны членам правительств, уверен, будут реализованы в кратчайшие сроки.
Транспортная сфера также была в центре нашего внимания. Мы подробно прошлись по вопросам, связанным с логистическими звеньями, с тем, чтобы сделать средний коридор и часть его транскаспийский транспортный коридор более привлекательным для грузоотправителей из Таджикистана. Я информировал моего коллегу, что Азербайджан на своей территории практически завершил все основные транспортно-логистические проекты и сегодня готов принимать большие объемы грузов из разных направлений, с востока на запад и обратно, с севера на юг и в обратном направлении. Мы также обсудили сегодня вопросы, связанные с геополитическими изменениями, ситуацией в мире, ситуацией в наших регионах. Подробно прошлись по укреплению мер безопасности и наращиванию сотрудничества в этой сфере, равно как и вопросы, связанные со сферой образования, культуры, сельского хозяйства. Иными словами, даже состав делегаций наших стран говорит о широкой повестке дня. Но и главное, конечно, это искренность в наших отношениях, дружеский, братский характер отношений между Таджикистаном и Азербайджаном. И, конечно же, одну из важнейших ролей имеют личные контакты глав государств. Я в прошлом году дважды посещал Таджикистан с государственным визитом, а также имам Али Шарипович пригласил меня в качестве почетного гостя на саммит глав государств Центральной Азии. Также в прошлом году мы проводили саммит глав государств Центральной Азии Азербайджана в рамках программы ООН «СПЕКа», и имам Али Шарипович посещал нас. То есть наши регулярные контакты в Таджикистане, в Азербайджане, не говоря уже о встречах в рамках международных мероприятий, конечно, являются важнейшим фактором нашего взаимодействия, дают мощный импульс всем направлениям с тем, чтобы насыщать отношения конкретикой. Я еще раз, уважаемый имам Али Шарипович, вас от души приветствую. Благодарю, что приняли приглашение, совершаете государственный визит. Желаю братскому народу Таджикистана под вашим руководством новых побед. Я, как человек, который посещает Таджикистан уже на протяжении почти что 20 лет, каждый раз являюсь свидетелем масштабных преобразований, развития экономического, социального, успехов в градостроительстве. И каждый раз, посещая Душанбе, вижу, насколько становится город красивее и удобнее для жителей и для гостей. Поэтому еще раз поздравляю со всеми свершениями и желаю вам и братскому таджикскому народу новых успехов. Спасибо, уважаемый Иван Гайдарович. Уважаемые представители средств массовой информации, дамы и господа, прежде всего хотел бы сердечно поблагодарить моего дорогого друга и брата Илхама Гайдаровича Алиева и братский азербайджанский народ за традиционное гостеприимство, высокое внимание и радушный прием. Очень рад посетить в очередной раз прекрасный город Баку с древней историей, которая сегодня является одним из крупнейших промышленных, экономических и научно-технических центров региона. Неповторимый облик столицы Азербайджана является воплощением динамичного социально-экономического развития страны и устойчивого роста благосостояния азербайджанского народа. Наши сегодняшние встречи прошли в конструктивной и доверительной атмосфере, характерной таджикско-азербайджанским отношениям, дружбе и сотрудничеству. В ходе переговоров мы обстоятельно обсудили весь комплекс
взаимоотношения двух стран. Достигли ряда важных договоренностей, которые значительно укрепляют базовую основу их долгосрочного развития. Как отметил уважаемый Ильхам Гейдарович, сегодня мы приняли исторические решения, которые поднимают уровень наших межгосударственных отношений до стратегического партнерства. Данное решение, безусловно, открывает новую страницу в истории нашего сотрудничества. Со своей стороны хотел бы отметить важность поддержания регулярного политического диалога на всех уровнях. Таджикистан высоко ценит личный вклад президента Азербайджана Ильхама Алиева в развитии двусторонних отношений наших стран. Во время переговоров особое внимание было уделено вопросам практической реализации договоренностей, достигнутых в ходе прошлогоднего государственного визита президента Азербайджана в Таджикистан. В центре нашего внимания были вопросы развития торгово-экономического сотрудничества. Поручили правительствам наших стран взять под строгий контроль полную реализацию межправительственного плана мероприятий по экономическому сотрудничеству до 2025 года. С целью более эффективной работы совместной межправительственной комиссии по вопросам торгово-экономического сотрудничества мы предложили поднять уровень ее сопредседателей до вице-премьеров. Также обменялись мнениями касательно содействия развитию межпарламентского диалога. В ходе переговоров мы вновь обозначили свою готовность в приоритетном порядке рассмотреть возможность участия азербайджанских компаний и финансовых учреждений в реализации проектов и программ в Таджикистане. Бизнес-форум, который прошел в Баку в рамках нашего визита, показал, что стороны располагают широкими возможностями для развития своих торгово-экономических связей. Выражаю надежду, что его результаты наряду с подписанными сегодня двусторонними документами дадут импульс нашему сотрудничеству на этом направлении. Стоит отметить, что общая сумма подписанных в рамках форума коммерческих контрактов и договоров в целом составила свыше 700 миллионов американских долларов. Далее конкретные поручения профильным министерствам и ведомствам выработать новые подходы к расширению номенклатуры взаимного поставляемых товаров с целью расширения объемов товарооборота между нашими странами. Уделили особое внимание аграрной сфере. Мы приветствовали подписание дорожной карты по развитию сотрудничества в области туризма. В этой связи поручили профильным ведомствам, в том числе принять меры по возобновлению прямого авиасообщения между нашими столицами. Отдельное внимание уделили сферам транспорта и коммуникаций. С удовлетворением отметили тенденцию роста объемов грузовых перевозок таджикских государственных и коммерческих структур по территории Азербайджана. Мы выразили признательность азербайджанской стороне за предоставление таджикским грузоперевозчикам приемлемых транзитных тарифов. Важное место в наших переговорах занял вопрос культурно-гуманитарного сотрудничества. В этом контексте акцентировали внимание на развитие сотрудничества в сфере образования. Договорились увеличить количество взаимно выделяемых квот на обучение в вузах двух стран. Культурные мероприятия, которые проводились в рамках визита, еще раз подтвердили интерес и стремление граждан наших стран к знакомству с культурными достижениями друг друга. Мы предложили нашим друзьям провести в следующем году в Таджикистане День культуры Азербайджана и в рамках этого мероприятия организовать фестиваль дружбы таджикского и азербайджанского народа. В ходе переговоров были обсуждены риски и угрозы безопасности.
со своей стороны хотел бы отметить, что нынешняя ситуация в мировом сообществе продолжает оставаться сложной и напряженной. Пользуясь возможностью, хочу подчеркнуть, что Таджикистан выступает за решение всех конфликтов мирными путями. Мы выражаем свое удовлетворение уровнем и содержанием плодотворного сотрудничества с Азербайджаном в сфере безопасности. В этом контексте важное место отводим борьбе с терроризмом и экстремизмом, проявлениями радикализма, транснациональной организованной преступностью, включая киберпреступность и контрабанду наркотиков. Считаем необходимым по этой линии усилить координацию работы спецслужб и других профильных ведомств. Высказались за продолжение практики поддержки инициатив друг друга в рамках международных и региональных организаций. Приветствуем проведение Азербайджаном в этом году очередной сессии конференции сторон рамочной конвенции ООН по изменению климата КОП-29. Хотел бы подчеркнуть, что мы с оптимизмом смотрим на перспективу развития таджикско-азербайджанских взаимоотношений. В завершение хотел бы еще раз выразить вам, уважаемый Ильхам Гейдарович, и братскому народу Азербайджана искреннюю благодарность за радушный прием и братское гостеприимство. Также хочу отметить, что в целях продолжения нашего конструктивного диалога с большим удовольствием пригласил моего дорогого друга и брата Ильхама Гейдаровича Алиева посетить с визитом Таджикистан. Большое спасибо, благодарю вас за внимание. بیستوسیومی ماه سفر دولتی اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان در جمهوری آذربایجان که روزهای 22-23 ماه جریان داشت به انجام رسید. ضمن سفر دولتی سرور دولت محترم امومالی رحمان با رهبریت عالی این کشور ملاقات کرده از روی نتیجه‌های مذاکرات 14 سند نوی همکاری به امضا رسید. رویداد مهم تاریخی این سفر از جانب سران دولت‌ها به امضا رسیدن اعلامیه درباره شریکی استراتژی بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری آذربایجان میباشد. در فرودگاه بین المللی حیدر علیف مهمان عالی قدر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان را نمایندگان والامقام و شخصان رسمی جمهوری آذربایجان صمیمانه گسیل نمودند. نیمه دوم روز 23 ماه پیشوای ملت محترم امومالی رحمان از شهر باکو به وطن برگشتند. дар доираи сафари давлатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри бокӯи ҷумҳурии озарбойҷон анҷумани соҳибкорони тоҷикистон ва озарбойҷон баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар анҷуман имконияти ҳамкории доираҳои соҳибкорӣ ва сармоягузорони ду давлат дар самтҳои саноат, инфраструктур, кишоварзӣ, энергетика, хизматрасонӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва дигар соҳаҳои афзалиятнок мавриди муҳокимаи ҷонибҳо қарор дода шуд. ҳамзамон соҳибкорону сармоягузорони озарбойҷон барои иштирок дар лоиҳаҳои сармоягузории афзалиятноки тоҷикистон даъват шуданд. мақсад аз баргузории ин анҷуман муаррифии зарфият ва имкониятҳои сармоягузорӣ ба иқтисоди тоҷикистон ва дар ин замина густариши ҳамкории тиҷоративу сармоягузорӣ тавассути ташкили муколамаи озод байни соҳибкорону сармоягузорон ва дарёфти роҳҳои нави ҳамкорӣ дар самти ташкили корхонаҳои муштарак ба ҳисоб меравад. дар анҷуман беш аз 200 нафар аз ҳарду ҷониб аз ҷумла роҳбарон ва масъулини вазорату идораҳо, соҳибкорону сармоягузорон ва намояндагони ширкату корхонаҳои соҳаҳои гуногуни фаъолияти хоҷагидории тоҷикистон ва озарбойҷон дар соҳаҳои саноат, инфраструктур, нақлиёт ва коммуникатсия, кишоварзӣ, тандурустӣ, хизматрасонӣ, молиявӣ ва сайёҳӣ иштирок намуданд. пас аз қисмати расмии анҷуман вохӯриҳои дуҷониба дар қолаби B2B ва B2G
баргузор гардида зиёда аз 15 санади нави ҳамкорӣ ба маблағи $700 миллион иёлоти муттаҳидаи амрико ба имзо расонида шуд. иштирокчиёни анҷуман ба рушди муносибатҳои дуҷониба ва ба имзорасонии созишномаю шартномаҳои мутақобилан судманд ки фарогири ҳамаи соҳаҳои ҳамкории иқтисодӣ мебошанд баҳои баланд дода ба мувофиқа расиданд ки минбаъд низ чунин чорабиниҳоро мунтазам баргузор намоянд. дар доираи рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии озарбойҷон дар маркази ҳайдар алиеви шаҳри Боку намоишгоҳи маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, санъати тасвирӣ ва ороишии Тоҷикистон доир гардид. дар ин намоишгоҳи бошукӯҳ аҳли ҳунару фарҳанги Тоҷикистон беҳтарин намунаи эҷодиёти худро пешниҳоди сокинону меҳмонони шаҳри Боку гардониданд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. ҳамкориҳои фарҳангӣ миёни Тоҷикистону Озарбойҷон бештар рушд меёбад ва муносибатҳо дар ин бахш ба сатҳу зиноҳои нав мерасанд. дар ҳоли суратбахшии ин раванд дар шаҳри Боку намоишгоҳи маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, санъати тасвирӣ ва ороишии Тоҷикистон баргузор шуд ки дар ин тадбир ҳунармандону санъаткорони чирадасти тоҷик намунаи корҳои эҷодии худро манзури сокинону меҳмонони пойтахти ҷумҳурии Озарбойҷон гардониданд. гӯшаҳои намоиши ин тадбирро кори маъруфтарин санъаткорон, рассомону ҳайкалтарошони Тоҷикистони зебо оро доданд ки барои ҳар тамошобину ҳунарманди озарӣ ҷолибу диданӣ ва шавқовар буд. хоса 30 асари расомии Тоҷикистон аз ҷониби иштирокчиён баҳои баланд гирифт, зеро ҳамагии онҳо дар сабку самт ва жанрҳои гуногун эҷод шуда ҳар кадомаш мавзӯъҳои хосро фарогир буд. ин офаридаҳо тамошобинони намоишро бо табиати зебову нотакрори Тоҷикистон, симои зан модари тоҷик ва дигар дастовардҳои Тоҷикистон дар дигар бахшҳо ошно намуд. расмоин ва анъанаҳои хоси тоҷикона низ тариқи асарҳои рассомон ба доираи васеи сокинони шаҳри Боку муаррифӣ карда шуд. зеботарин гӯшаро албатта сару либоси миллии тоҷикӣ ки ҳар кадоме аз лиҳози дуғ, рангу ороиш аз ҳам тафовут доштанд ташкил медод. чакану атласи тоҷикӣ ки чун мероси башарӣ низ эътироф гардиданд барои тамошобинони ин кишвар хоса бонувони зебопараст ҷолибу шавқовар буд. бойгарии табиии Тоҷикистон ҳамсуни сангҳои гуногуни қиматбаҳо ороишӣ низ дар намоишгоҳ пешниҳод карда шуд. На этой выставке мы можем увидеть древнюю культуру, также прекрасных художников этого прекрасного города. Мы можем увидеть здесь прекрасные вышивки, и я думаю, что это очень интересно, и у нас в Азербайджане проводятся дни культуры не только Таджикистана, но и других городов. Это сближает, и таким образом мы можем сблизиться в том смысле, в смысле культуры. Прекрасная экспозиция. Большое спасибо тем, кто ее организовал. И сегодня мы познакомились с такими прекрасными изделиями из Таджикистана. Впечатления одежды великолепные, очень красочно, разноцветно, очень колоритно. Мне безумно понравилась тоненькая вышивка на одеждах. И еще меня впечатлило то, что до сих пор носят эти одежды, и это очень прекрасно. И я очень рада, что у нас сегодня есть такая возможность участвовать в таком мероприятии. Наша молодежь может видеть вашу традиционную одежду. Это очень прекрасно. А также я тоже в книгах читала про национальную одежду. Сегодня своими глазами увидела это. И я очень рада. бояд зикр намуд ки робитаҳои Тоҷикистону Озарбойҷон қариб дар ҳама самтҳову соҳаҳо таърихи тӯлонӣ доранд. махсусан дар соҳаи фарҳангу ҳунар намояндагони ду миллат дар рушду такомули тамаддуни ҳамдигар сами муносиб гузоштанд. Памятник Садраттин Айни – это моя работа. Умар Элдаров яке аз шахсиятҳои шинохта дар олами ҳунари Озарбойҷон аст. ӯ солиёни тӯлонӣ дар Душанбе кору фаъолият намуда дар рушди санъати ҳайкалтарошии тоҷик саҳм гузоштааст. тавре худи ӯ мегӯяд тоҷикону озариҳо муштараки зиёд доранд ва хурсандиовар аст ки ин муштаракот дар солҳои соҳибистиқлолӣ кишварҳоямон боз ҳам рушд намуд. Много работал в Душанбе. Памятник Садраттин Айни – это моя работа. Памятник Абу Али ибн Сина Авиценна тоже моя работа. Работал я с архитектором Рустам Джалолович Керимов, главный архитектор города Душанбе. В то время он был. Мы вместе с ним работали. Я считаю себя в какой-то степени уже и таджикским скульптором.
меҳмонон бо намунаи ҳунарҳо, санъати тасвирӣ ва ороиши мардуми мо шинос шуда ба ҳунару истеъдоди тоҷикон баҳои баланд доданд. Таъкид шуд ки тоҷикон дар ҳақиқат ҳамчун миллати таърихию кӯҳанбунёд дорои анъана ва ҳунару истеъдоди азалӣ буда дар рушду такомули таърих ва фарҳанги ҷаҳонӣ нақши муассир доранд. Дар сатҳи баланду шоиста баргузор шудани намоишгоҳи ҳунармандони тоҷик дар пойтахти ҷумҳурии Озарбойҷон бори дигар ин гуфтаҳоро собит намуд ки воқеан ҳам санъат сарҳад надорад ва василаи муттаҳидкунандаи ҳамаи халқу миллатҳо ба ҳисоб меравад. Вобаста ба ин метавон гуфт ки сафари навбатии ҳунармандони тоҷик ба ҷумҳурии Озарбойҷон қадами дигаре дар рушду тавсия бахшидани робитаҳои аз санаи ду халқи дӯст хоҳад гардид. шарҳи мавзӯи дигар 20 сол мешавад ки гузаргоҳи гумрукии Кулма ҷиҳати рушди иқтисодиёт ва ба роҳ мондани муносибатҳои дӯстона байни Тоҷикистону Чин фаъолият мекунад. Тавассути ин гузаргоҳ на танҳо ҳамлу нақли молу коло ба ҷумҳурии Тоҷикистон, балки содироти маҳсулоти гуногун ба кишварҳои хориҷӣ низ ба роҳ монда шудааст. ҳамкориҳои мутақобилан судманди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии мардуми Чин дар сатҳи роҳбарони олии сиёсии ду кишвар тавсия ва густариш ёфта, ҳамлу нақли байналмилалии нақлиёти автомобилӣ миёни кишварҳо дар дораи созмонҳои байниҳукуматӣ ҳар ду тараф оид ба ҳамлу нақли байналмилалии автомобилӣ шура соли 2008 то инсу ва дар бораи нуқтаҳои гузаргоҳи сарҳадии Тоҷикистону Чин тавассути гузаргоҳи марказии Қулмаи ҷониби Тоҷикистон ва реҷаи кори гузаргоҳи сарҳадии мазкур ки аз соли 2011 ба роҳ монда шудааст фаъолияти густурда дорад. Ба ифтихори 20-уми солгарди муносиботи дуҷонибаи иқтисодии ду кишвар ва фаъолияти гузаргоҳҳои Қулма Қаросу дар нуқтаи баландтарини гузаргоҳи сарҳадии Қулма бо иштироки роҳбарияти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва намояндагони дахлдори ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳайати расмии ноҳияи худмухтори Синъзян уйғури ҷумҳурии мардуми Чинро истиқбол намуданд. меҳмонони баландпояи ноҳияи худмухтори Синъзян уйғури ҷумҳурии халқии Чинро бо расму русуми баланди меҳмоннавозии хоси мардуми Тоҷикистон истиқбол карданд. гузаргоҳи сарҳадии Қулма Қаросу дар пайи ҳамкориҳои иқтисодии, сиёсӣ ва тиҷоратии Тоҷикистон ва Чин заминаи мусоид гузошта бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида, ҳаҷми боркашонӣ ба маротиб афзоиш ёфта, бо фароҳам оварда шудани инфраструктури зарурӣ ҳаҷми боркашонӣ ба маротиб бештар хоҳад шуд. ҳайати расмӣ аз намоишгоҳи ихтисосӣ дидан ба амал оварда ба ҳунари дастии сокинони баландкӯҳи ноҳияи Мурғоб ки аз маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза омода гардиданд баҳои арзанда доданд. дар саҳни мақомот гӯшаҳои бозгӯкунандаи ҳамкориҳои судманди ду кишвари дӯст ба намоиш гузошта шуданд ки таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. дар гӯшаи аксу тасвирҳои натиҷаҳои тавсияи ҳамкориҳои дар самти роҳу нақлиёт ки зарфи 20 соли фаъолияти гузаргоҳи марказии Қулма Қаросу ҳосил шуданд намоиш дода шуданд. сипас бо иштироки ҳайати баландпояи ҳар ду ҷониб дар толори мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Мурғоб ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. афзуданд ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муносибатҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Чин зарфи беш аз 32 соли соҳиби истиқлолии кишвар дар сатҳи баланди ҳамкориҳои иқтисодию, иҷтимоӣ ва тиҷоратӣ, инчунин дар соҳаҳои роҳу нақлиёт ва энергетикаву сохтмон ба роҳ монда шудааст. имрӯз 20 сол мешавад ки ин роҳи абрешим боз аз нав эҳё шуд. лозим ба ёдоварист ки бо ибтикори ду кишвари ба ҳамдӯст 25 майи соли 2004 гузаргоҳи сарҳадии Қулма Қаросу ифтитоҳ гардида ин шоҳроҳи иртиботии байналмилалӣ дар фосилаи кӯтоҳи вақт тавонист ба иқтисоди ҳар ду кишвар такони ҷиддӣ бахшад. дар пайи баргузории саммит ва иштироки сарони ҳар ду давлат ки дар он аз 24 бахши ҳамкорӣ дар самти ҳамлу нақл, саноат, энергетика, кишоварзӣ, илм ва дигар соҳаҳои муҳими хоҷагии халқи ҳар ду кишвар ба мувофиқа расидан тамаскур намуд. афзуд ки гузаргоҳи сарҳадии Қулма Қаросу аз 300 миллион доллари чанд соли пеш ба 2,5 миллиард доллар афзоиш ёфта, танҳо зарфи 3 моҳи соли равон гардиши молу коло ба 800 миллион доллар боло рафтааст. дар ҷараёни ҳамоиш бо мақсади боз ҳам самаранок истифода бурдани гузаргоҳи Қулма Қаросу аз ҷониби Тоҷикистон лоиҳаи протокол оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба созишномаи байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии мардуми Чин дар бораи нуқтаҳои гузаргоҳ дар сарҳади давлатии Тоҷикистону Чин ва реҷаи кори онҳо ҷиҳати фаъолияти шабонрӯзии гузаргоҳҳо бидуни рӯзҳои истироҳат, ид ва рӯзҳои таҷлил баррасӣ гардидан пешниҳод шуданд. сармоягузорони ҷумҳурии мардуми Чин ба лоиҳаҳои соҳаи нақлиёти кишвар идома дошта бо иштироки ширкатҳои
паймонкори чин як қатор лоиҳаҳои сармоягузорӣ аз ҷумла сохтмон ва таҷдиди роҳи автомобилгари душанбе хуҷанд бӯстончаноқ ба маблағи $216.1 миллион, сохтмони нақби автомобилгари шаҳристон, сохтмони роҳи автомобилгари душанбе данғара, таҷдиди роҳи автомобилгари душанбе қулма дар масоҳати 347 километр амалӣ гардиданд. айни ҳол яке аз мушкилтарин шоҳроҳои иртиботии байналмилалии душанбе қулма дар қитъаи роҳи қалъаи хум ванҷ рӯшон бо маблағи $204 миллион мавриди таҷдиди навсозӣ қарор дорад ки ба рушди минбаъдаи долони навтасис ва мултимодалии чин, тоҷикистон, ӯзбекистон, туркманистон, эрон, туркия мусоидати хуб менамояд. ҳамчунин доир ба сафари кории раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба ҷумҳурии мардуми чин ҷонибиҳо вобаста ба таҷдиди роҳи автомобилгарди Варшез Қулма дар масофаи 296 километр ва таҷҳизонидани гузаргоҳи Қулма Қаросу бо таҷҳизоти муосири рақамӣ ба мувофиқа расиданд ки айни ҳол дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. мутахассисони агентии обуҳавошиносии Тоҷикистон иттилоъ медиҳанд ки рӯзҳои 24 то 26 майи соли 2024 дар баъзе шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳаво номусоид шуда борони пуршиддат меборад. дар ин рӯзҳо дар ноҳияҳои кӯҳӣ дар натиҷаи борони пуршиддат эҳтимоли омадани сел ва баландгардидани сатҳи дарёҳо пешгӯӣ карда мешаванд. мавзӯъро хабарнигорони мо идома медиҳад. дар натиҷаи боронҳои пуршиддати ҳафтаи гузашта дар баъзе ноҳияҳои кӯҳии мамлакат сел омада ба хоҷагии халқ зарар расонид. дар робита ба ноустувор шудани обу ҳаво кормандони агентии обуҳавошиносии мамлакат хабар медиҳанд ки рӯзҳои 24, 25 ва 26 майи соли 2024 дар мамлакат борон пешгӯӣ карда мешавад. дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ борон ба жола табдил хоҳад ёфт. дар робита ба пешгӯии кормандони агентии обуҳавошиносии мамлакат, кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ва меҳмонони мамлакат мерасонанд ки дар ин рӯзҳо эҳтиёткор бошанд, зеро ба амал омадани офатҳои табиӣ ба монанди омадани сел, резиши санг ва лағжиши кӯҳпора дар шоҳроҳҳо аз эҳтимол дур нест. طبق معلومات агентии обуҳавошиносии кишвар 24, 25, 26 май дар ҳудуди мамлакат номусоидии боду ҳаво буда боришоти борон дар баъзе аз минтақаҳо ва боришоти жола ва аз он ҷумла рух додани равду барқ пешгӯӣ шуда истодааст. бояд қайд намуд ки аз он ҷумла дар натиҷаи баландшавии ҳарорати ҳаво, баландшавии сатҳи оби дарёҳо махсусан дар минтақаҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳӣ хеле баланд мегардад ки ин ҳам бошад ба рух додани ҳодисаҳои табиӣ аз қабили омадани сел, фаромадани яч, фаромадани сангрезиш ва аз он ҷумла дар минтақаҳои баландкӯҳ ба фаромадани тарма оварда мерасонад ва дар ин асно кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш ба аҳолие ки дар доманакӯҳ ва махсусан дар кӯҳсор зиндагӣ мекунанд муроҷиат карда такроран хоҳиш мекунад ва аз он ҷумла дар ҳамбастагӣ бо мақомоти ҳокимияти маҳаллӣ хоҳиш мардем дар ин рӯзҳо аз соза намудани ҷойборҳо, селпартовҳо, селроҳаҳо, он ҷойҳое ки дар гирду атрофи маҳаллаҳо ҳастанд бояд ки саъю кӯшиш намоянд то ин ки аз паёмадҳои сел онҳо эмин бошанд. дар давраи боришот дар баъзе ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон, ноҳияҳои доманакӯҳи вилояти Суғд, минтақаҳои кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ эҳтимоли омадани сел вуҷуд дорад. бинобар ин шаҳрвандони мамлакатро зарур аст ки дар рӯзҳое ки боришот пешгӯӣ карда мешавад ҳангоми сафар ба ноҳияҳои кӯҳистон эҳтиёткор бошанд. муроҷиат мекунем ба аҳолӣ хоҳиш мардем дар ин рӯзҳо аз роҳандозии корҳои саҳроӣ баровардани чорвои худ ба чарогоҳҳои кӯҳӣ махсусан ба чарогоҳҳое ки дар назди обанборҳо ҳастанд балки даст кашанд ва аз ҳама муҳимаш шаҳрвандони гиромӣ дар ин рӯзҳо аз ҷамъоварии он зироатҳое ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор ҳастанд 100% бояд даст кашид, чун на танҳо боришоти борон балки лағжиши замин имрӯз хавфу хатараш хеле баланд аст. хоҳишмандем кӯдакони худро нафиристед ва худ ҳам ба онҳо ин гуна ибрат нишон надиҳед. дар рӯзҳои охир дар ҳудуди мамлакат омадани сел паёмадҳои худро дод. бинобар ин бори дигар такроран хоҳишмандем ҷиҳати пешгирӣ намудани ин гуна ҳолатҳо ҳатман бояд омодагии хишро бинем ва муроҷиати махсуси кумита ба ронандагон аст. он ашхосе ки имрӯзҳо нияти сафар кардан доранд тариқи шоҳроҳи душанбе хуҷанд, душанбе хорух, душанбе рашт лахш. хоҳиш мардем дар мадди аввал бояд ки оид ба вазъи боду ҳаво маълумоти пурра гирифта баъдан сафари худро таҳризӣ намоянд ва дар ҳолати рух додани ҳодисаи нохуш шаҳрвандон имконият доранд ки ба кумита ба рақами ягона 112 ё ба қисми навбардорӣ ба рақами 93 880 28 19 дар тамос бошанд.
قبل از آغاز باران‌های پرشدت مسئولان دخلدار را ضرور است که جویبار و سیل‌راه‌ها را از هر گونه خس و پرتاب تازه کنند تا آب مجرای خود را دیگر نکرده به خواجگی خلق مملکت خسارات وارد نسازد. در زمینه گسترش همکاری‌ها بین جمهوری تاجیکستان و جمهوری گرجستان خط‌سیر نوی هوایی بازگردید. گزارش همکاران ما در این خصوص. намояндагони ширкатҳои сайёҳии тоҷикистон иброз доштанд ки дар партави дастгириҳои доимии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва сиёсати дарҳои кушоди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имрӯз тоҷикистон тамоми имкониятро дар самти рушди сайёҳӣ шароити мусоиди ҳуқуқӣ содагардонӣ дастрасии раводид ба роҳ мондани низоми бераводид додани имтиёз ба соҳибкорони ватанию хориҷӣ ҷорӣ гардани имтиёзҳои андозию гумрукӣ дар соҳаи сайёҳӣ тавсияи ҳамкорӣ бо давлатҳои хориҷӣ фароҳам овардааст. натиҷа ин аст ки аз 22 май соли 2024 ширкати ҳавопаймоии Somon Air нахустин парвози мустақимро дар масири Душанбе-Тифлис-Душанбе оғоз намуд. хатсайри нави мустақим мунтазам ба пойтахти Гурҷистон шаҳри Тифлис шабакаи парвозҳои ширкати Somon Air-ро васеъ намуда ба рушди устувори равобити дуҷонибаи Тоҷикистон ва Гурҷистон такони тоза мебахшад. он ҳамзамон барои мусофирон имкони иҷрои парвозҳои мустақимро байни пойтахтҳои ду давлат фароҳам меорад. парвозҳо ҳафтаи як маротиба рӯзҳои чаҳоршанбе миёни Душанбе ва Тифлис анҷом дода мешаванд. дар нахустин парвози мустақими ҳавоӣ ки аз ҷониби ширкатҳои сайёҳии Тоҷикистону Гурҷистон ва ширкати Somon Air ба роҳ монда шуд, намояндагони васоити ахбори омма ва як гурӯҳ меҳмонон аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Тифлис пойтахти Гурҷистон оварда шуд. тавре масъулон иброз доштанд мақсади асосии роҳандозии ин хатсайр аз як ҷониб муносибатҳои хуби ду давлат бошад, аз нигоҳи дигар ин иқдом метавонад ки дар оянда ҳарчи бештар шумораи зиёди сайёҳонро ба кишварҳои ҳамдигар ҷалб намояд. тавре масъулон иброз намуданд дар назар дошта шудааст ки санаи 29 май бошад тариқи ширкати Somon Air як гурӯҳ меҳмонон ва сайёҳон аз Гурҷистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар менамоянд. аз мавзеъҳои сайёҳии Тоҷикистон низ дидан меоранд. با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان همکنون از جانب دو شرکت سیاحی و شرکت Somon Air باری نخست در تاریخ دولتداری تاجیکستان خطسر میان تیفلیس و دوشنبه به راه مانده شد. در نظر داشته شده است که مهمانان و نمایندگان وسایط اخباری عامه جمهوری تاجیکستان از شهرهای تاریخی تیفلیس و باتوما دیدن نمایند. با گفته مسئولین کشوده شوی خطسری نو میان تاجیکستان و گرجستان میتواند در آینده برای باز هم هرچی بیشتر جلب نمودن سیاحان به کشورهای همدیگر مساعدت نماید. اهدی نورالله، سفر حضرتزاده، سهراب نظرزاده، گرجستان، تیفلیس، اخبار. 23 май ҳамасола дар мамлакат рӯзи ҷавонони Тоҷикистон таҷлил карда мешавад. бо ин мақсад дар шаҳри Душанбе чорабиниҳои бошукӯҳи фарҳангӣ фароғатӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. як гурӯҳ ҷавонони иттиҳоди давлатҳои мустақил ба хотири эҳтиром гузоштан ба таъриху фарҳанги миллати тоҷик дар назди муҷассамаи асосгузори давлати тоҷикон шоҳ Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузоштанд. зимни баргузории ҳамоиш таъкид карда шуд ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ҳар паёму суханрониҳояш дар бораи ҷавонон ибрози назар намуда аз ҷумла қайд намуданд: мо бояд тамоми шароитҳоро барои ҷавонон ки ояндаи миллатанд муҳайё гардонем ва онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ тарбият намоем. ҳадафи баргузор намудани чорабинии мазкур баланд бардоштани ҳисси худшиносию худогоҳӣ, таҳкими дӯстиву рафоқат ва ягонагӣ дар байни ҷавонон, ҳифзи мероси фарҳангӣ ва манфиатҳои миллӣ, инчунин табодулу таҷриба ва шиносоӣ бо ҷойҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт маънидод гардид. бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷомоа варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз фестивали байналмилалии ҷавонон волонтерон таҳти унвони барои сулҳ ва дӯстӣ баргузор гардид ки дар фестивали мазкур ҷавонон волонтерон аз тамоми давлатҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок доштанд. бояд қайд кард ки баргузории фестивали мазкур шароит фароҳам меоварад ки ҷавонони иттиҳоди давлатҳои мустақил дар як фазое ба ҳам ҷамъ биёянду мубодилаи афкор барои рушди муносибатҳои байналмилалии ҷавонон, барои рушди фаъолияти волонтерӣ дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо ҳам суҳбат, бо ҳам мусоҳиба кунанд.
бо таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ баргузории фестивали байналмилалии ҷавонон ба хотири дӯстии байни ҷавонон арзёбӣ гардид. Дар ҷомеаи имрӯза дар пешбурди соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ мавқеи ҷавонон хеле муҳим аст, чунки ин қишри ҷомеа дорои афкори тозаю нав, нерӯи муҳими пешбарандаи иқтисодӣ буда, истифодаи васеъи технологияи муосирро дар истеҳсолот метавонанд ба хубӣ таъмин созанд. иброз гардид ки имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон дар симои ҷавонони далеру шуҷои худ фарзандонеро дорад ки баҳри пешрафту саодати он ба ҳама чӣ тайёранд ва дар пастию баландии зиндагӣ аз худ ҷасорат нишон дода метавонанд. дар воқеъ имрӯз давлату ҳукумат ҳама чизро барои рушду пешрафти ҷавонони тоҷикистон муҳайё кардааст. имрӯз дар майдони шаршараи назди наврӯзгоҳи пойтахт шоу барномаи консертии идона таҳти унвони шарораи ҷавонӣ бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва рӯзи ҷаҳонии футбол баргузор гардид. ҳамоиши идона бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе доир гардида дар он шумораи зиёди сокинони шаҳри душанбе иштирок намуданд. дар ҳамоиши идона муовини раиси шаҳри душанбе, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, намояндагони вазорату идораҳои мамлакат ва ҷавонони фаъоли ҷумҳурӣ иштирок намуданд. пеш аз оғози барномаи фарҳангӣ бо иштироки шумораи зиёди намояндагони вазорату идораҳои мамлакат ва ҷавонони фаъоли ҷумҳурӣ таҳти шиорҳои гуногун роҳпаймоӣ доир гардид. ҳукумати мамлакат махсусан президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз лаҳзаҳои аввали ба даст овардани соҳибистиқлолӣ то ба имрӯз ба масъалаи ҷавонон таваҷҷӯҳи зиёд доранд. маҳз ҳамин таваҷҷӯҳ нисбати ҷавонон буд ки пас аз 6 моҳи соҳибистиқлолӣ 13 марти соли 1992 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон ба тавсиб расида, 17 марти соли 1994 нахустин мулоқоти расмии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷавонон доир гардид. боиси ифтихору сарфарозист ки имрӯз дар душанбеи азиз, тоҷикистони азиз рӯзи ҷавонон дар як сатҳи баланд ҷашн гирифта мешавад. ҳадафҳои ҳукумати мамлакат таҳти роҳбарии пешвои муаззами миллат ки бештар ба ҷавонони саодатманди кишвар равона гардидааст такя мекунанд. зеро ки имрӯз беш аз 75% аҳолии кишвари азизро ҷавонон ташкил медиҳанд. дар барномаи фарҳангӣ сайрояндагони шинохтаи мамлакат иштирок ва ҳунарнамоӣ намуда, инчунин барои болидахотирии ҳозирин суҳбату вохӯриҳои ҷолиб, озмуну викторина доир шуда ба ғолибон тӯҳфаҳои арзишнок аз қабили телефонҳои мобилӣ, рақамҳои зебо ва мегабайтҳои калонҳаҷм аз ширкати TCL тақдим гардид. имрӯз дар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷавонон чорабинии маърифатӣ баргузор гардид. пеш аз оғози чорабинӣ иштирокчиён аз дастовардҳои замони соҳибистиқлолии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон шинос шуда, аз ҷумла аз китобхона ва дастовардҳои илмӣ амалӣ дидан карданд. зимни баргузории чорабинӣ масъулини агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ташаббусҳои байналмилалии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ба нафъи мардуми сайёра самари мондагор нишон дода истодаанд, ибрози назар намуданд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ маҳз дар заминаи ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ташаббусҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, сиёсати давлатии ҷавонон ба яке аз самтҳои муҳими стратегии кишвар ва пойтахти он табдил ёфта, дар замони соҳибистиқлолии мамлакат ба қишри ҷавони ҷомеа дар марҳилаи бунёди давлати навини тоҷикон ҳамчун созандагони ояндаи тоҷикистони соҳибистиқлол таваҷҷӯҳ ва боварӣ карда шуд. ҳукумати мамлакат ба масъалаи ҷавонон аз ҷумла беҳдошти вазъи таълиму тарбия, соҳиби ихтисос, касбу ҳунар ва ҷойи кор гардонидани онҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, баҳри дастгирии ҳамаҷонибаи ҷавонон барномаҳои мушаххас ба тасвиб расонид. дар натиҷа доираи васеъи ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим, омӯзиши касбу ҳунар ва илму маърифат фаро гирифта шуд. ҷавонони кишвар ҳушёриву зиракии сиёсиро аз даст надода, дар шароити тораф вусъат гирифтани равандҳои ҷаҳонишавӣ, бархурди тамаддунҳо ва таъсири манфии унсурҳои фарҳангиву тамаддунии бегона манфияту арзишҳои миллиро ҳимоя мекунанд ва дар мубориза бо ҳама гуна хавфу хатарҳои бар зидди давлату миллати худ равона шуда омода мебошанд. дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба як зумра кормандони ҷавон ва донишҷӯёни фаъол барои фаъолияти намунаашон бо ифтихорнома ва сипосномаҳо қадрдонӣ гардиданд.
дар корхонаи воҳиди давлатии бонки саноатию содиротии тоҷикистон саноатсодиротбонк дар қатори дигар вазорату идораҳо рӯзи ҷавонони тоҷикистонро таҷлил намуданд. Дар чорабинии масъулин намояндагон аз кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаҳои иҷроияи ҳизби халқии демократияи тоҷикистон дар ноҳияи синои шаҳри душанбе ва кормандони бонк иштирок намуданд. таъкид карда шуд ки таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат нисбат ба ҷавонон имрӯз ба яке аз масъалаҳои рӯзмарра ва ҷолиби диққат арзёбӣ мешавад, чунки дар замони соҳибистиқлолӣ ҷавонони бароманди тоҷик ба хубӣ дарк намуданд ки таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳз ба ҳамин қишри ҷомеа равона гардидааст ва имрӯз ҷавонони тоҷикистон ҷавонони ташаббускор ва созанда ҳастанд ва бо дарназардошти ин ҳама ғамхорию аҳамияти ҳамаҷониба аз тарафи ҳукумати мамлакат, ҷавонон низ ҳам дар роҳи илм ва ҳам дар роҳи варзиш ва дигар чорабиниҳои сатҳи баланди дохилию беруна саҳми сазовор мегузоранд ва парчаму номи тоҷикистони азизамонро дар сатҳи байналмилалӣ баланд мебардоранд. дар фарҷоми чорабинӣ ба ҷавонони фаъоли бонк барои фаъолияти намунаашон аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи синои шаҳри душанбе бо ифтихорнома ва сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуд. пешвои миллат бунёдгузори сиёсати давлатии ҷавонон, иштироки ҷавонон дар ҳаёти ҷомеа ва нақши онҳо дар рушди тоҷикистони соҳибистиқлол. таҳти ҳамин унвон дар сайридораи бойгонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон ҳамоиш баргузор шуд. иштирокчиён зимни баромад таъкид карданд ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирии ҳамешагии ҷавононро дар меҳвари сиёсати пешгирифтаи худ қарор дода барои иқдому ташаббусҳои созандаи онҳо тадбирҳои муҳимро амалӣ менамоянд. мояи ифтихор ва сарбаландии ҷавонони сарбаланди миллат аст ки ҳамасола 23 май дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад. ин нишонаи он аст ки давлат ба қувваи бузург ва хиради азалии ҷавонон боварӣ ва эътиқод дошта онҳоро ояндасози давлат эътироф кардааст. иштирокчиён зимни ироаи маъруза таъкид карданд ки таи беш аз 3 даҳсола ҷиҳати пешбурди сиёсати давлатии ҷавонон фароҳам овардани шароити мусоид барои рушду инкишофи қобилияту истеъдоди онҳо ва боз ҳам беҳтар гардонидани сатҳу сифати зиндагию фаъолияти ин қишри фаъоли иҷтимоӣ як силсила нақшаву барномаҳо қабул ва амалӣ шуда истоданд. самараи дастгирӣ ва боварию эътимоди роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон буд ки имрӯз ҷавонони тоҷик дар муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбии дохил ва хориҷи кишвар таҳсил намуда истоданд. тибқи иттилоъ ҳоло бештар аз 40 000 ҷавонони тоҷик дар донишгоҳҳои хориҷи мамлакат таҳсил карда истоданд. бо шарофати дастгирӣ ва пешниҳоди имтиёзу имкониятҳои зиёд барои насли ояндасози миллат имкон фароҳам омад ки ҷавонони соҳибхиради тоҷик бо донишу малака ва рӯҳияи шикастанопазир дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат фаъолият намуда барои пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми худро мегузоранд. ҷавонон нерӯи пешбарандаи ҷомеа ва созандагони ояндаи дурахшони тоҷикистони соҳибистиқлол мебошанд. ба ифтихори рӯзи ҷавонони тоҷикистон ки ҳамасола 23 май бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил мешавад, дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чорабиниҳои фарҳангию, маърифатӣ ва варзишӣ баргузор шуданд. таваҷҷӯҳ намоед. дар ҳошияи истиқболи арзанда аз рӯзи ҷавонони тоҷикистон ки қишри ояндасози миллат ва сипари боэътимоди давлат дониста шуда зери ғамхории беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хуруғ фазои идона дар майдони Исмоили Сомонии шаҳр бо ҷалби варзишгарони риштаҳои гуногуни варзиш, устодону мураббиён ва ҷавонони худогоҳу ватандӯсти вилоят намоишгоҳи мураттаб ва бозиҳои варзишӣ роҳандозӣ гардид ки аз рушди соҳаи варзиш дар вилоят ва иштироки фаъолонаи ҷавонон дар тарғиби дастовардҳои соҳа дарак медиҳад. дар ин тантанаи ҷашнӣ наврасону ҷавонон аз тамоми гӯшаву канори вилоят дар риштаҳои гуногуни варзиш иштироки фаъолона намуда бозиҳои гуногуни варзиширо манзури ҳозирӣ намуданд. ҷавонони варзишпарвари вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар партави ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди соҳаи варзиш ва ҳаёти солими наврасону ҷавонон ки қишри ояндасози миллату
давлат ба шумор мераванд, иштироки фаъолона дошта бори дигар бо омавияти варзиш ва иштирок дар чунин ҳамоиши баланд мавқеи мустаҳками худро дар риштаҳои гуногун нишон доданд. боиси қайд аст ки сол то сол сафи варзишгарони шаҳру ноҳияҳои вилоят бо беҳтар гардидани инфраструктури соҳа беҳбудӣ ёфта бо мақсади иштироки фаъолона дар мусобиқаҳои бо нуфузи варзишӣ мақоми махсусро соҳиб мебошанд. ин аст ки баҳри таҷлили сазовори ҷашни барои табақаи ҷавонон муҳим рӯзи ҷавонон дар майдони исмоили сомонӣ шаҳри хорух намоишгоҳи бузурги варзишӣ бо иштироки варзишгарони мактабҳои варзишии шаҳри хорух ва толибилмони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки сами онҳо дар самти рушди варзиш ба ғоят баланд арзёбӣ мегардад ширкати фаъолона доштанд ки ба таҷлили ин рӯз шукӯҳи навро зам намуд. чорабинии тантанавӣ бо садо додани суруди миллӣ оғоз гардид. қайд гардид ки ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари ба даст овардани истиқлолияти комили миллӣ зарурияти ногузири ташаккул ва амалӣ намудани сиёсати давлатии ҷавононро пазируфта баъди 6 моҳи соҳиб гаштан ба истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон тасдиқ гардида дар заминаи он тоҷикистон миёни иттиҳоди давлатҳои мустақил яке аз давлатҳои аввалин дар самти қабули қонун дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон эътироф шудааст. дар марҳилаи минбаъдаи рушди давлатдорӣ ва таҳкими сиёсати давлатии ҷавонон қабули қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатии ҷавонон консепсияву стратегияи давлатӣ дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон дар ҷомеа қабул ва амалигардонии як қатор барномаҳои соҳавии давлатӣ мулоқотҳои пайваставу мунтазами асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо намояндагони ҷавони ҷумҳурӣ роҳандозии як зумра ҳавасмандиҳо аз қабили стипендияҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷоиза ба номи исмоили сомонӣ барои олимони ҷавон грантҳои ҳукуматӣ бо мақсади дастгирии ташкилотҳои ҷамъиятии кор бо ҷавонон таъсисёбӣ ва баргузории ҷаласаи нахустини шӯрои миллии кор бо ҷавонон дар назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҷлили ҳамасолаи рӯзи ҷавонони тоҷикистон ҷавонони кунонии сиёсати кадрӣ ва дар зинаҳои роҳбарикунанда таъин гардидани шумораи зиёди ҷавонони лаёқатманд ободу зебо гардондани марказҳои шаҳру ноҳияҳо ва дар ин замина бунёди як қатор инфраструктури соҳаи кор бо ҷавонон ва варзиш аз ҷумла сохтмони майдончаҳои наву замонавӣ оид ба футбол ки бевосита дар рушди соҳаи варзиш ва ҳамзамон оммавияти он ҳамаҷониба мусоидат менамояд. эълон гардидани соли 2017 соли ҷавонон аз дастовардҳои беназиру нотакрор дар ҳаёти ҳар як ҷавони саодатманди кишвар маҳсуб меёбад. дар фарҷоми чорабинӣ баҳри самъи арзанда гузоштан дар фаъолияти меҳнатӣ тарғибу ташвиқи сиёсати созандаву бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон амалӣ намудани сиёсати давлатии ҷавонон ва ба муносибати рӯзи ҷавонони тоҷикистон як қатор ҷоизадорони чемпионат ҷавонони ватандӯст ва кормандони идораву муассисаҳо бо ифтихорномаву сипосномаи раиси вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон сарфароз гардонда шуданд. аз ибтидои соҳибистиқлолӣ то имрӯз ҷавонон чун қишри фаъоли ҷомеа таҳти ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошта бо истифода аз шароиту имкониятҳои барояшон муҳайёшуда дар пешрафти соҳаҳои мухталифи ҷомеа саҳми арзишманд мегузоранд. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон низ чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ доир гардид. гузориш дар ин хусус. тантанаҳои рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар вилояти хатлон бо шукӯҳмандиву ифтихороти бузурги ватандорӣ ва роҳпаймоии идона оғоз гардид. дар ин рӯз ҷавонон хизматчиёни давлатӣ гирандагони стипендияҳои президентӣ ва мудирони бахшҳои кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳру ноҳияҳо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят варзишгарон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ фаъолона ширкат намуданд. иштирокчиён бо шиорҳои таҳти унвони ҷавонон пайравони пешвои миллат ҷавонон ҳимоятгари мероси ниёгон дар сиёсати пешвои миллат устуворем бо рӯҳияи болида ва ифтихор аз тоҷикистони соҳибистиқлол ва илҳом аз сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз даромадгоҳи шаҳри бохтар то макони асосии тантанаҳои базми ҷавонӣ ки боғи фарҳангии фароғати 70-солагии водии вахш интихоб гардида буд роҳ паймуданд. боиси зикр аст ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ҷиҳати рушд ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида бо иқдому тадбирандешиҳои
пешвои муаззами миллат баҳри дубора эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ ва тақвият бахшидани он дар мамлакат корҳои назаррас анҷом дода шудааст. дар ин замина ба фарҳанги либоспӯшии миллати тоҷик таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда ҳамасола ба ин хотир дар тамоми гӯшаву канори кишвар аксияи тоҷикона мепӯшем баргузор карда мешавад ки ин нишона аз фарҳанги волои мардуми тоҷик мебошад. дар доираи рӯзи ҷавонон ҷавондухтарони шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон аксияи тоҷикона мепӯшем доир карда дар он беҳтарин намунаҳои либоси миллиро намоиш доданд. нахуст роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон раёсати кор бо ҷавонон ва варзиш ва дигар масъулони чорабинӣ аз намоиши дастовардҳои варзишгарон дидан намуда ғолиб гардидани онҳоро дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ нишонаи рушду пешрафти варзиш ва дастгириҳои ҳукумати мамлакат дар ин самт арзёбӣ намуданд. аз рӯҳияи тозаву илҳомбахши ҷавонони базмгоҳи идона маълум мегардид ки онҳо бо нерӯи созанда ва ақлу заковати хеш ҳамчун пайравони асили пешвои миллат дар гиромидошти арзишҳои миллӣ ҳифзу афзун гардонидани дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ҷаҳду талош намуда баҳри рушди босуботи кишвар зиракии сиёсии худро мустаҳкам нигоҳ медоранд. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба муносибати рӯзи ҷавонони тоҷикистон ба як қатор аз ҷавонон кормандон омӯзгорон варзишгарон барои саҳми арзанда гузоштан дар рушду инкишофи соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи вилоят шарафёб гардидан ба унвонҳои ифтихорӣ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ нишон додани малакаи хуби касбӣ дар ҷодаи корӣ бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар ноҳияи данғара беш аз 100 нафар ҷавонони фаъол аз ташкилоту муассиса устодону донишҷӯён ва иштирокчиону ғолибони озмунҳои фуруғи субҳи донои китоб аст. тоҷикистон ватани азизи ман ва илм фуруғи маърифат ҷиҳати иштирок дар чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон имрӯз аз субҳи барвақт бо рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва ваҳдату ҳамдилӣ бо ташкили корвони ҷавонӣ ба сайри ноҳия баромада бо хурсандӣ ин санаро таҷлил намуданд. ин ҷавонони хушбахти даврони соҳибистиқлолӣ дар муассисаҳои таълимии деҳоти дурдасти ноҳия бо хонандагон вохӯрии судманд доир намуда аз асрори муваффақияташон бо муҳассилин суҳбати озод намуданд. хонандагон дар навбати худ бо ҳавасмандӣ ва бо ризояти комил аз дастгириҳои давлату ҳукумат хоса пешвои муаззами миллат ваъда доданд ки бо баҳои хубу аъло таҳсил намуда ба хизмати халқу ватан омода мегарданд. чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон дар деҳаи дурдасти оламафрӯзи ҷамъияти деҳоти лолазори ноҳияи данғара баргузор гардид. дар ин табиати кушоду хушбоду ҳаво хизматчиёни ҳарбии қисми низомӣ дар ноҳия буда бо машқҳои гуногуни тактикӣ омодагии худро барои ҳимояи марзубуми ватан собит намуданд. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар доираи баромади табрикотии худ иброз доштанд ки баргузории ин ҷашн барои худшиносӣ баланд бардоштани маънавиёти ҷомеа ва эҳтироми таъриху фарҳанги миллатамон нақши муассир дорад. дар шароити имрӯза дар назди ҷавонон вазифаҳое меистанд ки иҷрои онҳо барои таҳкими истиқлолияти давлатӣ аҳамияти бузург доранд. маҳз дастгирии ҷавонони солимфикр ва лаёқатманд аст ки имрӯз фаъолияти онҳо дар соҳаҳои мухталифи ноҳия бар аъло мушоҳида мешавад. сипас дар вазъияти тантанавӣ ба як қатор ҷавонони фаъол аз соҳаҳои мухталиф барои фаъолияти самарабахшу хизматҳои софдилона сипосномаву тӯҳфаҳо супорида шуд. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳри кӯлоб чорабиниҳои гуногун баргузор карда шуд. нахуст дар қисми низомии 13483-ди вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри кӯлоб чорабинии идона баргузор гардид ки дар он раҳбарияти шаҳру меҳмонон иштирок карда афсарону аскаронро ба ин рӯз табрику таҳният гуфтанд ва иброз доштанд ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз лаҳзаи аввали таъсисёбӣ ба мустаҳкам намудани базаи моддии техникӣ таҳкими инфраструктураи ҷузъу томҳои ҳарбӣ эҳтиёҷоти қувваҳои мусаллаҳ аҳамияти аввалин дараҷа доданд ки натиҷа ин аст ки артиши миллӣ марҳила ба марҳила устувору қавитар гардида бо техникаю таҷҳизоти муосир таъмин шуд ва ба нерӯи пурқудрати дорои ҷузъу томҳои замонавӣ табдил ёфтааст. дар ҳолати тантанавӣ барои саҳми арзандашон як қисм афсарону сарбозони шуҷоъ бо ифтихорномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр қадр карда шуда онҳоро ба хизмати
صادقانه و صافدلانه هدایت نمودند. در این روز به افتخار روز جوانان تاجیکستان و دستگیری از تشبث پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی جهت سنه 25 ماه اعلام گردیدن روز جهانی فوتبال طریق خیابان اسماعیل سامانی از گذشت سفر امیرشریف تا نزد بینای مقامات اجرایی راهپیمایی نمودند. در این راهپیمایی رهبریت شهر، کارمندان حفظ حقوق و ترتیبات، سربازان و افسران قسم نظامی، کورسانتان کالج میلیسیا، دانشجویان و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی و ساکنان اشتراک نمودند. مورد به ذکر است که تاجیکستان کشور جوان است و 70% اهالی را جوانان تا سن 30 ساله تشکیل میکنند. امروز با پشتیبانی از سیاست جوانپرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، جوانان امروزه در تمام ساختارهای دولتی و جمعیتی کار و فعالیت داشته در پیشبرد حیات اقتصادی و اجتماعی وطنمان سهم خود را میگذارند. قسمتی تنتنوی چورابینی در تالار مجلسی مقامات اجرایی ادامه یافت که در درآمدگاه آن دستاوردهای جوانان شهر و دهات کلوب از جمله ورزشکاران و خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی به نمایش گذاشته شده بودند که از آنها دیدن کردند. دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان برای آنکه جوانان کشور همچون نسل سازنده و صاحب اصیل این خاک سرزمین به وای رسند تمام شرایط‌های ضروری را فراهم آورده است. در حالت تنتنوی برای در روحیه خویشتن‌شناسی و تندرستی و میهن‌پروری، تربیت نمودن فرزندان و تطبیق سیاست دولتی جوانان، یک گروه جوانان و والدین نوازکران با سپاسنامه تحفه‌ها قدرشناسی کرده شدند. آموزگاران و دانشجویان دانشکده تکنولوژیا و منیجمنت اینوواسیونی در شهر کلوب روز جوانان تاجیکستان را در سطح بلند استقبال نمودند. باید گفت که در دانشکده مذکور طی یک هفته چاره‌بینی‌های گوناگون فرهنگی و معرفتی و مسابقه‌های ورزشی در رشته‌های گوناگون برگزار کرده شد. در قسمت تنتنوی چاره‌بینی قید گردید که جوانان در همه دور و زمان قوای پیشبرنده، نیروی فعال و با غیرت جامعه بوده آینده ملت و دولت به آنها وابسته میباشد. زیرا جوانان آبادگر وطن، صاحبان آینده ملت و تکیهگاهی با اعتماد دولت صاحب استقلال می باشند. در سالهای صاحب استقلالی دستاوردهای جوانان خیلی زیاد گردیده از جانب دولت حکومت قدردانی شایسته شدند. حکومت تاجیکستان تشبث و پیشنهادهای سازنده جوانان را همیشه دستگیری نموده برای عملی گردیدن آنها امکانیت فراهم می آورد. نورسان و جوانان ما را ضرور است که جواباً به این غمخواری ها تمام سعی و تلاش خویش را به دانش اندوزی، انتخاب کسب و هنرهای معاصر، آبادی و پیشرفت سرزمین اجدادی، حمایه وطن، رشد تکنیکا و بنیادکاری روانه سازند. خوشبختانه امروز جوانان چون نامبرداران نسل جسور و وطنخواه پرچم در راه استقلالیت افروخته پدران را با صداقت و مردانگی چون گهوارک چشم نگهداری میکنند. چنین جسارت و مردانگی نسل جوان دوران استقلالیت دلیل برجسته وحدت و یگانگی بوده دفاع از هویت و ارزش‌های ملی محسوب می‌یابد. در این روز غالبان یک قطار آزمون و چاره‌بینی‌های علمی و فرهنگی و ورزشی که دوام هفته جوانان برگزار گردید در حالت تنتنوی با افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی قدردانی شدند. همساله 23 مای در زمینه سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان روز جوانان تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های مملکت با تنتنه قید کرده می شود. بخشیده به روز جوانان تاجیکستان با ابتکار بخش کار با جوانان و ورزشی ناحیه 5 چاره‌بینی‌های گوناگون فرهنگی و معرفتی و ورزشی دایر کرده شد. در این روز جوانان ناحیه دستاوردهای علمی و عملی و ورزشی خویش را به نمایش گذاشته، جوان دختران نیز هنر والای نیاگانمان را که در آفریده‌های دستان پراعجازشان نقش بندی گردیده بود منظوری حاضرین نمودند. قسمت تنتنوی چاره‌بینی روز جوانان تاجیکستان در باغ فرهنگ و فراغتی ناحیه ادامه یافت. مسئولین سرول جوانان ناحیه را به این روز فرحبخش و خاطرمان شادباش گفته ذکر نمودند که در چنین سطح بلند تجلیل نمودن روز جوانان از دستگیری و غمخوری‌های روزافزون حکومت مملکت به شمار رفته همه ساله بهر علم آموزی و کار و فعالیت جوانان شرایط مساعد فراهم آورده می شود. قابل ذکر است که سیاست دولتی جوانان هنوز از
оғози соҳиби истиқлолӣ дар маркази таваҷҷӯҳи сарвари давлат ва ҳукумати кишвар қарор гирифта то ба имрӯз ҳар як иқдоми созандаи ҷавонон дастгирӣ ва фаъолияти ватандӯстонаву босамари онҳо ҳамеша қадр карда мешаванд. дар ин замина аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи 5 бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон як қатор наврасону ҷавонон ки дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд сипосномаву тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. ҳамасола дар мамлакат 23 май ҳамчун рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар сатҳи баланди тантанавӣ истиқбол карда мешавад. муайян гардидани рӯзи махсус дар кишвар ҳамчун рӯзи ҷавонон гувоҳи таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин қишри созандаву нерӯи тавонои мамлакат мебошад. ба муносибати таҷлили рӯзи ҷавонони тоҷикистон ҳамчунин оид ба эълон гардидани соли маърифати ҳуқуқӣ бо ташаббуси бахши кор бо ҷавонон ва варзиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар муассисаи давлатии боғи фарҳангии фароғатии ноҳия таҳти унвони ҷовидон бо ҷавонӣ ва ҷавонон шоубарномаи фарҳангии шоми дӯстӣ баргузор гашт. дар ибтидои қисмати тантанавии чорабинӣ зимни суханрониҳо вобаста ба нақши ҷавонон дар рушду пешрафт ва саҳмгузории онҳо дар ободиву созандагиҳо инчунин ҷиҳати муаррифии тоҷикистони соҳиби истиқлол дар арсаи байналмилалӣ ибрози андеша карда шуд. ҳамзамон доир ба мақсаду моҳияти эълони соли маърифати ҳуқуқӣ дар мамлакат ки баландбардоштани сатҳи дониши ҳуқуқии шаҳрвандон ва ба ин васила пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, таъмини волояти қонун ва ҳифзи оромиву суботи комил дар кишвар мебошад, маърузаҳо пешниҳод гардид. дар идомаи чорабинӣ бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасмандгардонӣ ба як зумра ҷавонони фаъоли ноҳия барои иштирок ва саҳми фаъолонаашон дар корҳои ҷамъиятӣ маърифатӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. бо чунин шукӯҳи идона баргузор намудани чорабиниҳои ҷашнӣ ба истиқболи рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ аз ташаббускориҳои масъулон ва омодагиҳои сатҳи баланду ҳунарнамоии ҳар иштирокчӣ гувоҳӣ медиҳад. ҷавонон низ бо шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолӣ ва таъмини шароити мусоиди илмомӯзӣ ва кору таҳсил дар ҳама бахшҳо саъю талош менамоянд ки аз илмҳои муосир бархурдор шуда ҳамчун нерӯи бунёдгузори кишвар дар ободиву созандагӣ ва муаррифии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ саҳмгузор бошанд. дар ноҳияи фарҳо рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо иштироки доираи васеи кормандони касбу кори гуногун ва ҷавонони ноҳия таҷлил гардид. зикр шуд ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ дар самти баландбардоштани нақши ҷавонон дар ҳаёти ҷомеа муҳайё сохтани шароити мусоид барои таълиму тарбияи онҳо, илму касбомӯзӣ, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ва технологияҳои муосири иттилоотию коммуникатсионӣ тамоми шароити зарури муҳайё гардида, инчунин барои амалӣ намудани ташаббусҳои ҷавонон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон заминаи мусоид фароҳам оварда шуд. таъкид гардид ки дар ноҳияи фархор шумораи варзишгарони риштаҳои гуногун, инчунин иштирокчиёни озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ аз ҳисоби ҷавонон сол аз сол зиёд гардида истодааст ки ин ҳама ба дастгирии бевоситаи таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбати ин табақаи ояндасози ҷомеа марбут дониста шуд. дар даврони соҳибистиқлолӣ як қатор барномаҳои давлатӣ доир ба дастгирии ҷавонон, баландбардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа ва беҳтар намудани вазъи иҷтимоии ҷавонон қабул карда шуданд ки ҳар кадоме аз ин санадҳо дар ҳаёти ҷавонони кишвар нақши муҳим бозиданд. таъсиси стипендияи президентӣ барои хонандагони фаъолу болаёқат гувоҳи ин гуфтаҳо мебошанд. дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Ёбон бо иштироки масъулин, доираи васеи ҷавонону наврасон ва кормандони ташкилоту муассисаҳо бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чорабинӣ бо шукӯҳи идона баргузор гардид. роҳбарияти ноҳия бо ёдоварӣ аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат нисбат ба фароҳамсозии шароити созгори таълиму тарбия ва касбу ҳунаромӯзӣ насли ояндасози миллат иброз доштанд ки айни замон дар ноҳияи Ёбон зиёда аз 74240 нафар ҷавонони аз 14 то 30 сола ҳаёт ба сар бурда дар баробари илму ҳунаромӯзӣ ҳамзамон дар корҳои ҷамъиятӣ низ фаъолона ширкат менамоянд. аз ҳисоби ҷавонони фаъолу соҳиб ихтисос 125 нафар дар вазифаҳои роҳбарикунанда фаъолияти назаррас дошта саҳми арзандаи худро дар пешбурди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия ва вусъати корҳои созандагиву ободонӣ гузошта истоданд. дар вазъияти муносиб ҷавонони фаъол
مسابقه‌های گوناگون با دیپلم، مدال و تحفه‌های خاطره‌ای قدرشناسی گردیدند. اطلاع داده شد که سال روان دستپروران مؤسسه دولتی مکتب مخصوص فوتبال ناحیه 14 مدال به دست آوردند. در این مدت ورزشگران ناحیه یابان در 20 مسابقه سطح جمهوریوی و بین المللی اشتراک فعالانه کرده 2 مدال طلا، 4 مدال نقره و 8 مدال برنجی به دست آوردند. در مسابقه های سطح ولایتی باشد ورزشگران ناحیه یابان صاحب 9 مدال طلا، 18 نقره و 20 برنجی گشتند که در عموم 44 مدال را در بر میگیرد. истиқбол аз рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар коллеҷи технологияи фарматсевтии тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон бо тантана ва шукӯҳи хос таҷлил гардид. дар чорабинии пуршукӯҳи ҷашнӣ ки таҳти унвони ҷавонони сарфарози ватан доир карда шуд, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, донишҷӯёну омӯзгорони муассиса, ҷавонони фаъоли ноҳия ва меҳмонон аз дигар муассисаву сохторҳо ширкат намуданд. фазои пурнишод, истиқболи гарму самимии иштирокчиёну меҳмонон, шиору овезаҳои тараннумгари дунёи зебои ҷавонӣ ва дигар зарфиятҳои пурҳашамати ҷашнгоҳ аз омодагии хуби устодону донишҷӯёни ин боргоҳи илм бахшида ба таҷлили рӯзи ҷавонони тоҷикистон шаҳодат медод. зимни ифтитоҳи чорабинӣ оид ба дастгирии давлатии ҷавонон ва паҳлӯҳои гуногун ва рушди минбаъдаи ҳаёти онҳо таъкидҳо намуданд. тавре гуфта шуд, ҷавонон давомдиҳандаи кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи созанда ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, қишри ояндасозу пешбарандаи давлату миллати тоҷик ба ҳисоб мераванд. ҳамзамон зикр карда шуд ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи баландбардоштани дониши хонандагону донишҷӯён, бархурдор гардидани онҳо аз дастовардҳои илмию техникӣ пайваста таъкидҳо менамоянд ки мо дар ҳазораи сеюм ва асри пешрафти бесобиқаи илму технология, яъне дар асре ки тамоми ҷанбаҳои ҳаёт тавассути саводу дониш ва илму технологияҳо идора карда мешаванд, зиндагӣ дорем. барои ҳамқадами замон будан ва рушди давлату ҷомеаро таъмин кардан, омӯзиши илму дониш, хусусан илмҳои табиӣ, риёзӣ, дақиқ ва аз худ кардани касбу ҳунар роҳи ягона ва дуруст мебошад. вобаста ба ин, дар коллеҷи технологии фарматсевтии тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон тамоми шароит барои омӯзиши илму дониш ва аз худ кардани касби табибӣ фароҳам оварда шудааст ва корбарӣ дар ин самт давом дорад. тавре гуфта шуд, то кунун донишҷӯёни коллеҷи мазкур ҳамчун ҷавонони фаъолу серталош дар олимпиадаву озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштироки фаъол дошта, сазовори ҷойҳои ифтихорӣ низ гардидаанд. дар идомаи чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон дар як фазои пуршукӯҳ дастовардҳои донишҷӯён, ғолибони озмунҳо, хонандаи сол, муаррифӣ ва аз ҷониби муассис ва роҳбарияти ин боргоҳи илм бо сипосномаву ифтихорномаҳо, инчунин маблағҳои пулӣ ҳавасманд гардонида шуданд. аз ҷониби намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон бошад, донишҷӯён ва омӯзгорони фаъоли муассисаи мазкур бо сипосномаю тӯҳфаҳои хотиравӣ низ қадрдонӣ гардиданд. ҷавонони шаҳри норак чун қишри фаъоли ҷомеаи мамлакат бо дастовардҳои илмию истеҳсолӣ ва варзишӣ дар фазои сулҳу суботи сартосарии ҷумҳуриямон чун зодагони даврони истиқлол бо маърифату ҷаҳонбинӣ, сатҳи тафаккур, одобу ахлоқ ва кору пайкори худ барои таҷлили рӯзи ҷавонони тоҷикистон тариқи роҳпаймоӣ дар майдони марказии шаҳр ҷамъ омаданд. зимни ҳамоиш бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон, масъулини шаҳр дар идомаи баромади табрикоти худ иброз доштанд ки ҷавонон дар раванди таҷдиди ҷомеа тавассути таҳким бахшидани фикру андешаи нав, бахусус ҳифзи истиқлоли давлатӣ ва дастовардҳои он, арзишҳои бунёдии миллатсозӣ ва ватансозиву ватандорӣ саҳми фаъоли худро мегузоранд. дар қисмати дигари чорабинӣ дар вазъияти тантанавӣ ба ғолибони олимпиадаи фаннии мактаббачагон, мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ ки сазовори медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ гардиданд, бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. дар ноҳияи ховалинди вилояти хатлон рӯзи ҷавонони тоҷикистон бо ташкили чорабиниҳои тантанавии фарҳангӣ истиқбол карда шуд. чорабини ҷашнӣ бо иштироки роҳбарияти ноҳия ва ба ҳамоии намояндагони ниҳодҳои гуногуни давлатӣ ва ҷавонону наврасони фаъоли ноҳия таҳти унвони ҷавонон давомдиҳандагони ҳадафҳои олии кишвар дар фазои идона ва рӯҳияи болидаи ватандӯстӣ баргузор гардид. дар аснои суханрониҳо аз дастоварду муваффақиятҳои ҷавонон ва саҳми онҳо дар пешбурди соҳаҳои мухталифи ҷомеа ёдовар шуда зикр доштанд ки
ки ин нерӯи тавонову ояндасози кишвар пайваста зери таваҷҷӯҳ ва дастгириву ғамхориҳои мунтазами ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорад. ҳамзамон аз ташаббусҳои созандаи ҷавонон ва саҳми онҳо дар рушду пешрафти соҳаҳои гуногуни ҷомеа бо ифтихор ёдоварӣ карда шуд. имрӯз ҷавонони ноҳияи ховалин бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ва бо истифода аз шароиту имконоти фароҳам буда дар озмуну мусобиқаҳои илмиву варзишӣ фаъолона ширкат варзида ба комёбиву дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. дар идомаи чорабинӣ ба як зумра ҷавонони фаъол ва ғолибони озмуну мусобиқаҳои моҳвораи ҷавонӣ медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. пешниҳоди барномаи мукаммали фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанг ва ҳаваскорони ноҳия анҷомбахши чорабинӣ гардид. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар ноҳияи вахш чорабиниҳои гуногуни илмӣ адабӣ ва фарҳангиву варзишӣ доир карда шуд. масъулини ноҳия зимни табрикоти худ бо ёдоварӣ аз сиёсати давлатии ҷавонон иброз доштанд ки ҷавонони ноҳияи вахш ҳамчун қишри фаъоли ҷомеа аз дастгириву ғамхориҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон изҳори хушнудиву ҳавасмандӣ намуда бо истифода аз шароити мусоиди фароҳам гардида таҳсил, касбу ҳунаромӯзӣ ва машқу тамрин карда дар чорабиниҳои гуногуни сиёсӣ, илмӣ адабӣ, фарҳангиву варзишӣ ва дигар корҳои ҷамъиятӣ ҳиссаи арзандаи худро мегузоранд. дар доираи татбиқи барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ ва таҳкими ҳуввияти миллии ҷавонони тоҷикистон ва дигар нақшаву барномаҳои соҳавӣ, масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи вахш дар ҳамкорӣ бо шуъбаи маориф пайваста чорабиниҳои илмӣ адабӣ, фарҳангӣ фароғатӣ ва варзиширо роҳандозӣ карда ба ин васила дар таҳкими худшиносиву ватандӯстӣ насли ояндасози миллат ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мусоидат намуда истоданд. гуфта шуд ки ҳукумати мамлакат сиёсати давлатии ҷавононро дар авлавияти фаъолияти хеш қарор дода ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷавонон, омода гардидани мутахассисони ҳамаҷониба обутоб ёфтаву ба талаботи бозори имрӯзаи меҳнат ҷавобгӯ ба камол расонидани онҳо пайваста тадбирандешӣ менамояд. ҷавобан ба ин ҳама дастгириву ғамхориҳои ҳукумати мамлакат, ҷавонони ноҳияи вахш дар сафи пеши корҳои ободониву созандагӣ, ҳимояи марзу бӯми меҳан, гиромидошти дастовардҳои истиқлолияту таъмини суботу осоиштагӣ қарор доранд ва ҳамин аст ки ҳамасола нақшаи даъвати ҷавонон ба сафи артиши миллӣ сари вақт таъмин мегардад. бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар вазъияти муносиб ҷавонону варзишгарони фаъол ки дар озмуну мусобиқаҳои гуногуни дохиливу хориҷӣ мақомҳои аввалу ифтихориро ишғол кардаанд, бо сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. тибқи иттилои масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, айни замон дар ноҳияи вахш зиёда аз 63500 нафар ҷавонон ҳаёт ба сар бурда, аз ин шумора 300 нафарашон дар вазифаҳои гуногуни роҳбарикунанда фаъолияти пурсамар доранд. варзишгарони ноҳия бошанд давоми соли ҷорӣ дар мусобиқаҳои гуногуни сатҳи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзида зиёда аз 270 медал ба даст оварданд. бо мақсади таҷлили бошукии рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғ низ ҳамоишҳои маърифативу фарҳангӣ баргузор гардиданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд дар доираи истиқбол аз рӯзи ҷавонони тоҷикистон ва ҷонибдорӣ аз қабули ташаббуси президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами имомалӣ аз ҷониби маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид вобаста ба эълони санаи 25 май таҷлили сартосарии рӯзи ҷаҳонии футбол баҳри фароҳам овардани имконият ва оммавияти футбол, варзишгоҳи ин боргоҳи таълим баъди навсозии пурра дигарбора барои баргузории мусобиқаҳои варзишӣ, бозии футбол омода карда шуд. корҳои таъмирӣ асосан дар нишастгоҳҳои канорӣ барои тамошои бозиҳо аз ҷониби мухлисон ва ҳаводории онҳо сурат гирифта, дар як вақт барои то 1000 нафар тамошобин шароит фароҳам ва майдони баргузории бозӣ ба таври табиӣ сабзу хуррам карда шудааст. баъди таъмиру навсозии варзишгоҳ, бозии аввали дастаҳои футболи донишгоҳ байни донишҷӯёни факултаҳо ва омӯзгорон дар арафаи таҷлили рӯзи ҷаҳонии футбол ки санаи 25 май ҷашн гирифта мешавад рост омад.
قبل از آغاز مسابقه نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد، مسئولین دانشگاه، شوقمندان ورزش و تربیت جسمانی تاکید داشتند که قبول و اعتراف پیشنهاد جانب تاجیکستان و در دنیا جشن گرفتن روز جهانی فوتبال جایگاه خاصی کشور ما را با تشبس‌های سازنده در سطح جهان معرفی نمود. زیرا فوتبال در برابر نمودهای دیگری ورزش همچون رکن مهم دوستی و همبستگی، ترغیب طرز حیات سالم، آب و تاب جسمانی، فراهم آوردن امکانیت‌ها جهت رشد ساحه ارزیابی نمودند. با تشبس به واسطه پرزیدنت فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان، پرزیدنت فدراسیون فوتبال آسیا، رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امالی پیشنهاد گردیدنی 25 ماه همچون روز جهانی فوتبال یک تشبس به اندازه ضروری بود. در دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان برای بهر پیاده کردن دستور سفارش‌هایی که از جانب پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان می‌شود امروز کارهای بسیار انجام داده شدند، از جمله برای تشکل دادن فوتبال بین دانشجویان و اهل کارمندان و آموزگاران دانشگاه میدان ورزشی برای فوتبال که در دانشگاه وجود داشت امروز از نو سازی کرده شد و تمام شرایط برای به واسطه مشغول شدن به ترمیم و بازی کردن فوتبال آماده کرده شده است. با به استفاده دادن میدان فوتبال از جانب ماموریت دانشگاه بین استادان و دانشجویان فاکولته‌ها 12 دسته‌های فوتبال تشکیل شده است که بین هم برای دریافت جام ریاست دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان رقابت می‌نمایند. این تدبیر با مقصد رشد و عمومیت فوتبال و جلب همگان به بازی و تماشا و آب و تاب جسمانی راه‌اندازی گردیده است. در شهر اسفری ولایت سوغد روز جوانان در فضای ادانه و با آرزو و نیت‌های نیکی سازنده در سطح بلند تجلیل کرده شد. نخست هزارها نفر جوانان شهر و دیهات اسفره با شعارهای وطن دوستانه و پرچم دولتی زیر شعار جوانان پیرو پیشوای ملتند در خیابان مرکزی شهر راهپیمایی نموده جانبداری خود را از سیاست سازنده و بنیادکارانه سرور دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند. در چاره‌بینی ادانه که با حضور هزاران نفر جوانان خودآگاه و سازنده در میدان پرچم دولتی دایر شد، رهبریت شهر اسفره تاکید داشت که برای هر فرد وطن دوست و میهن‌پرست تاجیکستانی مایه افتخار و سرفرازی است که امروز با شرافت سیاست صلح‌آفرانه و وحدت‌گرایانه، خردمندانه و انسان دوستانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاجیکستان صاحب استقلال در راه بنیاد دولت دموکراتی حقوق بنیاد دنیوی اجتماعی و یگانه قدم‌های استوار می‌گذارد. اشتراکداران همساله در سطح بلند جمعیتی و سیاسی تجلیل گردیدن روز جوانان را دلیل روشن توجه و شهادت غمخوری‌های پیوسته رهبریت دولت و حکومت نسبت به نسل جوان کشور ارزیابی نمودند. همزمان اظهار امیدواری کرده شد که جوانان سالم فکر و نیکنظر و با ننگ و ناموس دیار آموختن علم و دانش، کسب و هنر و حفظ و حمایت وطن را وظیفه جانی خود دانسته در آینده موقع سزاوار خود را در جامعه پیدا می‌کنند. در تحکیم استقلالیت دولتی و رشد و آبادی سرزمین اجدادی خویش سهمی ارزنده می‌گذارند. در ادامه چاره‌بینی در وضعیت تنتنوی به طالب علمان و دانشجویان شهر ادرارپولی و سپاسنامه و تحفه‌های خاطروی تقدیم کرده شد. در شهر پنجکین چاره‌بینی تنتنوی روز جوانان با برگزاری شورای کار با جوانان نزد رئیس شهر در تالار مجلسی حکومت شهر آغاز گردید. گفته شد که جوانان قشری با اعتماد و آینده‌ساز ملت به حساب رفته در زمان صاحب استقلالی نسبت به آینده درخشان آنها از جانب حکومت مملکت مخصوصاً از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تدبیرهای سودمند اندیشیده می شود. در سطح بلند تجلیل نمودن روز جوانان با اشتراک وسیع این قشر آینده‌ساز جامعه از چنین اقدام‌ها به حساب می رود. واقعاً جوانان تاجیکستان آینده دولت و ملت، قوای پیشبرنده جامعه و ذخیره استراتژی دولت و حکومت مملکت اعتراف گردیده قسمی فعال و دارای حس بلند ملی و احساس وطن پروری می باشند. در ادامه یک قطار جوانان فعال برای سهم ارزنده گذاشتن در تطبیق سیاست دولتی جوانان، اشتراک فعالانه در چاره‌بینی‌های سیاسی و جمعیتی و فرهنگی با سپاسنامه و تحفه‌ها سرفراز گردانده شدند. سپس چاره‌بینی جشنی بخشیده به روز
ҷавонон бо раҳпаймоии умумӣ идома ёфт. дар раҳпаймоии идона шумораи зиёди ҷавонон аз тамоми ташкилоту идора ва муассисаҳои олӣ, миёнаи махсус ва миёнаи умумӣ бо як дилгармии хос иштирок намуданд. воқеан сиёсати давлатии ҷавонон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ дар меҳвари фаъолияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта, иқдомҳои ҷавонон дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар тамоми соҳаҳо собит намуд ки онҳо тавонистанд дар ташаккули сиёсати давлатӣ ва муаррифии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳон бо омӯхтани забонҳои хориҷӣ ва иштирок дар чорабиниҳои сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ саҳм гузоранд. дар чорабинии тантанавӣ ки дар саҳни кохи фарҳанг баргузор шуд зикр гардид ки қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷавонон ва сиёсати давлатии ҷавонон собит сохт ки ҳукумати кишвар дар сиёсати худ ба ҷавонон такя карда тарбия намудан ва ба камол расонидани насли ҷавону ояндасозро яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи худ медонад. аз ин ҷост ки арҷгузорӣ ва таваҷҷӯҳ ба ҷавонон танҳо хоси як рӯз набуда, дар сиёсати ҷавонпарварона ва маорифпарваронаи ҳукумати мамлакат таҳти раҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нақши калидӣ ва барҷаста дорад. дар ноҳияи спитамин ба ифтихори рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар баробари баргузории маҳфилҳо, озмуну мусобиқаҳо ҷавонони 6 ҷамоати деҳоти ноҳия, хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ, ғолибони олимпиадаҳои фаннӣ, озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва варзишгарон бо нишони арҷгузорӣ ба имкониятҳои муҳайёнамудии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати таҳсил, машғулиятҳои амалӣ дар хиёбони марказии ноҳия бо парафшонии парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон, рамзи истиқлолият, соҳибдавлатию сарфарозӣ, шиору овизаҳои баёнгари оромию осудагӣ, сулҳу дӯстӣ ва музаффариятҳои рӯзафзун роҳпаймоӣ намуданд. зеро дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат таҳти роҳбарии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо таҳияву татбиқи барномаҳои рушд дар ҳамаи самтҳо таваҷҷӯҳи доимӣ намудан ба насли нав баҳри омӯзиш, кору фаъолият ва машғулиятҳои судманд имкониятҳои зиёд фароҳам оварда шудааст. роҳпаймоӣ ва изҳори хушҳолии ҷавонон баёнгари он аст ки бо ба ҳаёт татбиқ шудани сиёсати давлатии ҷавонон нақшу мавқеи ин қувваи бузургу созандаи ҷомеа дар даврони соҳибистиқлолии комили тоҷикистон мақоми шоистаю сазовор пайдо мекунад. сипас дар хиёбони нишон ва парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар маркази ноҳия чорабинии васеъ бо иштироки масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, омӯзгорон, фаъолон, собиқадорон ва ҷавонон баргузор карда шуд ки дар он роҳбарияти ноҳия таъкид дошт боиси рӯҳбаландии ҷавонон аст ки дар мамлакат аз ҷумла ноҳияи спитамин таҳти таваҷҷӯҳ ва ғамхории доимии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон марҳилаи бунёдкорӣ, инкишоф, пешрафти иқтисодиёту истеҳсолот фароҳам омадааст. барои таъмин намудани ҷавонон бо кори доимӣ дар асоси барномаҳои давлатӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳудуди ноҳия беш аз 600 иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ мегардад ва дар радифи он сохтмони толору майдончаҳои варзишӣ, муассисаҳои таълимӣ, фарҳангӣ, ободии деҳотро дар бар мегирад ва ин тадбирҳо маҳз барои фароҳам овардани шароити арзанда ба сокинон ва ҷавонон амалӣ мешавад. дар чорабинӣ барои фаъолнокӣ бештар нишон додан дар таҳсил ва корҳои ҷамъиятӣ ба як қатор ҷавонон ғолибони озмуни олимпиадаҳо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар сафи пеши роҳпаймоӣ наврасону ҷавонони варзишгари ноҳияи зафаробод қадам мезананд ки дар сабқатҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ сазовори ҷойҳои намоён гардида парчами ҷумҳурии тоҷикистонро парафшон намуданд. дар роҳпаймоии ҷашнӣ ба истиқболи рӯзи ҷавонони тоҷикистон наздик 3000 нафар наврасону ҷавонони муассисаҳои таҳсилот миёнаи умумӣ, литсеи коллеҷҳои омӯзгорӣ, техникӣ, муассисаҳои тандурустиву иқтисодӣ, варзишгарони номдору соҳибҷоиза, қаҳрамонҳои сабқатҳои ҷаҳонӣ, осиёӣ ва ҷумҳуриявӣ ки соҳиби медалҳои тилло гардидаву парчами тоҷикистони соҳибистиқлолро дар ҷаҳон парафшон сохтанд, сарбаландона ширкат варзиданд. иштирокчиён дар даст ливои тоҷикистони соҳибистиқлол, демократӣ, дунявӣ ва ягона бо шукргузорӣ аз истиқлолияти давлатӣ, муқаддасоту арзишҳои миллӣ шурӯъ аз хиёбони ба номи исмоили Сомонӣ то хиёбони нишони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо нидоҳои ҷавонон пайравони пешвои миллат варзиш қосиди сулҳ аст, ҷавонон нерӯи пурқувват ва созандаи минбаъдаи давлат ва тоҷикистон ба пеш қадамзанон роҳпаймоӣ намуданд. дар домани хиёбони нишони давлатӣ ҷиҳати истиқболи сазовор аз рӯи ҷавонони тоҷикистон чорабинии пурмазмуни фарҳангӣ доир гардид. ҷиҳати ҳамаҷонибе ба машқу тамрин фаро гирифтани ҷавонони ноҳия дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар ноҳияи зафаробод зиёда аз 20 варзишгоҳу толорҳои варзиши бунёд ва навсозии куллӣ гардиданд. дар доираи истиқбол аз ҷашни фархундаи мукаррами миллат 35-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бошад,
تعمیر کپیتالی و بنیاد باز 5 ورزشگاه معاصر نقشه‌بندی کرده تا امروز 2 عدد آن مورد بهره برداری قرار داده شده است که باعث افتخار و رشد ساحه ورزش در ناحیه ظفرآباد میباشد. در ادامه چهاربینی متمتن در پایه نشان دولتی گروه کلان جوانان جانثار و فعال ناحیه از مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، حفظ حقوق، همه تشکیلات و مؤسسات اقتصادی اجتماعی، معارف و تندرستی، کشاورزی، نقلیات و علاقه، خواجگی‌های دهقانی و جماعت‌های شهری و دهات با افتخارنامه سپاسنامه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ظفرآباد قدرشناسی کرده شدند. برنامه پرمحتوای فرهنگی صنعتکاران بخش فرهنگ مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه ظفرآباد که از شعر و سرودهای در وصف وطن، رشد تاجیکستان خورشیدی، دوره ناتکرار جوانی و غیره عبارت بود، شام جوانی را پرمضمون گردانید. پیش از آغاز تنتنه‌های جشنی بخشیده به روز جوانان تاجیکستان در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 5 دهه وحدت جماعت دهات شهرستان ناحیه شهرستان با اقدام دستگیری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، حشر عمومی جوانان ناحیه و ساکنان دهه وحدت تالار معاصر ورزشی مورد بهره برداری قرار داده شد. تالار ورزشی طبق لایحه زیبای شینم از جانب معماران خوش‌ذوق ناحیه ترتیب داده و با مبلغ نزدیک 2 میلیون سومانی قیمت افروخته. مسئولین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، آموزگاران شعبه معارف ناحیه، صاحبکاران دهه وحدت، اشخاص سخاوت پیشه و ساکنان به نیت ادای حج مبلغ جمع آورده حصه‌گذاری نمودند. ساکن دهه وحدت جماعت دهات شهرستان نوربک قرابکوف زیاده از 40,000 سومانی با مقصد سفر حج گم کرده شد جهت رشد ورزش و کمال رسانیدن ورزشکاران نامی و تامین محصلین مکتب با جای مشق و تمرین به ساختمان تالار ورزشی بخشید. ساکن دیگر دهه صاحبکار ورزش میرزابک اشبایف نیز این اقدام را دستگیری نموده جهت تامین نمودن 500 نفر خواننده مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و مهمانان ناحیه از محصولات وطنی جای نشست بنیاد نمود. در روز جوانان ناحیه در این تالار معاصر سبقت ناحیوی اجرای تنیس روی میزی، ششکاف و شاهماه و فوتبال خرد دایر کرده شد. مورد تاکید است که دختران فوتبالباز فوتزال ناحیه شهرستان در چمپیونات جمهوری میان دختران فوتبالباز فوتزال جمهوری سزاوار جای اول گردیدند و در این روز جشن جوانان با تحفه‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوق و ناحیه شهرستان سرفراز گردانده شدند. ادامه چهاربینی‌های جشنی در روز جوانان تاجیکستان در صحن مؤسسه دولتی قصر فرهنگ ناحیه با شرکت زیاد جوانان و محصلین مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی دایر گردید. با اقدام مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه و بخش جوانان و ورزش در دوام 33 سال صاحب استقلالی مملکت در ناحیه 56 عدد تالار و ورزشگاه‌های معاصر بنیاد گردید که در رشد ساحه ورزش قدمی بهادرانه شمرده می شود. در سبقت‌های جمهوری، آسیایی و جهانی شرکت ورزیده شرف تاجیکستان را حفظ می‌کنند و پرچم تاجیکستان را پرافشان می‌سازند. در دایره ماهواره جوانی در ناحیه عینی ولایت سوق نیز طبق نقشه چهاربینی‌های بخش کار با جوانان و ورزشی مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه یک قطار چهاربینی‌های گوناگون عمومی برگزار گردید. از جمله برپا نمودن مسابقه‌های فوتبال و والیبال، ششکای شاهماد و دیگر مسابقه‌ها بین جوانان برای دریافت جام رئیس ناحیه دایر گردیدند. طور تاکید گردید در طول این سالها تاجیکستان تحت راهنمایی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در راه بنیاد جامعه مستقل دموکراتی قدم‌های استوار گذاشت. از جمله در سمت دستگیری جوانان یک قطار تدبیرهای مشخص عملی کرده شد. جوانان کشور نیز با استفاده از شرایطی برای آنها فراهم آورده دولت و حکومت مملکت وظیفه‌های خود را با مسئولیت بلند در نزد جامعه اجرا می‌نمایند و همچون نسل تشبثکار و آینده‌ساز در سراسر مملکت با کارهای بنیادگرانه و سازنده مشغول می‌باشند. امروز فعالیت آنها میان اهل جامعه تا رفت تقویت یافته جوانان ما در حیات سیاسی و اجتماعی و اقتصادی مملکت اشتراک فعالانه دارند. در جنبست چهاربینی از جانب رهبریت ناحیه و بخش کار با جوانان و ورزش مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه عینی و یک قطار جوانان فعال تحفه و افتخارنامه و سپاسنامه‌ها تقدیم کرده شده برنامه رنگین فرهنگی پیشکش اشتراکداران گردانیده شد. در شهر و ناحیه‌های توبه مرکز نیز روز جوانان تاجیکستان را با تشکیل چهاربینی‌های فرهنگی فراغتی و ورزشی جالب و خاطرماند تجلیل نمودند. همکاران ما از جریان این چهاربینی‌های پرشکوه گزارش می‌دهند.
дар оғози чорабинӣ бахшида ба рӯзи ҷавонон дар маркази шаҳраки ғам роҳпаймоӣ баргузор гардид. дар ин роҳпаймоӣ садҳо нафар ҷавонони ватандӯст парчам дар даст аз кӯчаи марказӣ роҳпаймоӣ намуда садоқату муҳаббати худро бо ҷонибдорӣ аз сиёсати давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иброз доштанд. баъдан дар коხи фарҳанг бахшида ба рӯзи ҷавонон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид ки дар кори он намояндагони ташкилоту идораҳо донишҷӯён ва гирандагони стипендияи президентӣ иштирок доштанд. гуфта шуд ки аз шумораи умумии аҳолии ноҳияи рашт бештари онро асосан ҷавонон ташкил медиҳанд. ин аст ки онҳо чун нерӯи пешбаранда ва созандаи ҷомеа ба шумор рафта саҳми онҳо дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии хоҷагии халқ хеле ҳам назаррас мебошад. дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон солҳои охир аз ҳисоби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорон дар қаламрави ҷамоатҳои шаҳраку деҳот даҳҳо иншооти варзишӣ аз қабили майдончаҳои футбол, волейбол ва дигар намуди варзиш сохта ба истифода доданд ки фароҳам овардани иншооти соҳа дар тарбияи тарзи ҳаёти солим ва тарбияи ҷавонон ба варзиш нақши арзанда мегузорад. барои таҳсили ҷавонон донишкадаи омӯзгорӣ коллеҷи тиббӣ, муҳандисӣ ва маркази касбомӯзӣ фаъолият дошта дар ин макони илму касбомӯзӣ тамоми шароитҳои зарурӣ муҳайё мебошад то онҳо соҳиби донишу касбҳои талаботи бозори меҳнат шуда дар оянда ба нафъи халқу ватани худ софдилона хизмат намоянд. дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар қаламрави ҷамоатҳои шаҳраку деҳот бунёди як қатор иншооти муҳими хоҷагии халқ ҷараён дошта дар иҷрои корҳои сохтмонӣ ҷавонон фаъолона саҳми худро гузошта истоданд. нотиқон дар баромади худ ҷавононро ба дӯстдоштани ватан, ифтихори миллӣ, пешгирӣ ва ҳамроҳшавӣ ба гурӯҳҳои ифротгарову экстремистӣ ва танзими анъанаву расму оинҳои миллӣ ҳидоят карданд. дар охир аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рашт барои иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сатҳи минтақа ва ноҳия ба як қатор ҷавонон ифтихорномаҳо супорида шуд. ҷавонон чун нерӯи созанда ва пешбарандаи кишвари азизамон ба шумор рафта ҳамасола рӯзи ҷавонон дар сатҳи баланди сиёсӣ ва ташкилӣ баргузор мегардад. ин аст ки дар партави ҳидоятҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои таҳсилу касбомӯзии ҷавонон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст то онҳо хонда соҳиби илму дониш шуда ба нафъи халқу ватани азизамон содиқона хизмат намоянд. дар ноҳияи нуробод аз шумораи умумии аҳолӣ 35 000 нафари онро асосан ҷавонон ташкил медиҳанд ки бештари онҳо дар соҳаи маорифу тандурустӣ, кишоварзӣ инчунин дигар соҳаҳои хоҷагии халқ кор карда дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ноҳия саҳми худро мегузоранд. ҳар сол дар раванди барномаи омодакунии кадрҳои соҳибмаълумоту дорои касбҳои зарурӣ вобаста ба талаботи бозори меҳнат садҳо нафар ҷавонон ба мактабҳои олӣ қабул гардида дар баробари ин саҳми коллеҷи касбомӯзӣ дар тарбияи мутахассисони ҷавон назаррас мебошад зеро ҳамасола 120 нафар бо ихтисоси гуногун ин макони ҳунарро хатм карда соҳиби касб мешаванд. аз ҳама беш дар тарбияи кадрҳои болаёқату соҳибихтисос саҳми квотаи президентӣ назаррас мебошад. давоми солҳои сипаришуда зиёда аз 1000 нафар ҷавонон бо шарофати квотаи президентӣ соҳиби маълумоти олӣ шуда аз ин шумора бештари онҳоро духтарони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. ҷавонони ноҳияи нуробод чун дигар мардуми сарбаланди кишвари азизамон дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон фаъолона ширкат намуда дар бунёди як қатор иншооти муҳими хоҷагии халқ саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. нотиқон зимни баромади хеш асосан атрофи сиёсати давлатии ҷавонон, пешгирии онҳо аз ҳамроҳшавӣ ба гурӯҳҳои ифротгаро, ҷалби духтарон
ба касбомӯзӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, роҳ надодан ба ҷудошавии оилаҳои ҷавон, риояи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ, инчунин тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ суханронӣ карданд. дар охир аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод барои иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сатҳи минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ ба як қатор ҷавонони фаъол ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. ҷавонони ноҳияи тоҷикобод низ чун дигар ҳамсолони худ рӯзи ҷавононро бо дастовардҳои назаррас ва баргузории чорабиниҳои фарҳангиву варзишӣ ва тарғиботӣ таҷлил намуданд. нахуст роҳпаймоии идона баргузор гардид ки дар он ҷавонон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва эҳтиром ба муқаддасоти милливу давлатӣ иштирок намуда дастовардҳои худро ба намоиш гузоштанд. ватанро дӯст доштанд, аз он ифтихор карданд, барои ҳимояи он омода буданд, ба қадри сулҳу субот, осудагию ваҳдат ва истиқлолияти давлатӣ расидан аз ҷумлаи арзишҳое мебошанд ки ҷавонони мо бояд онҳоро сармашқи зиндагиву фаъолияти ҳаррӯзаи худ қарор диҳанд ва итминон дошта бошанд ки на танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем кишвари воқеан ободу пешрафтаро бунёд намоем. ҷавонони кишвар низ бо истифода аз шароити барои онҳо фароҳам овардаи давлат ва ҳукумати мамлакат вазифаҳои худро бо масъулияти баланд дар назди ҷомеа иҷро менамоянд ва ҳамчун насли ташаббускору ояндасоз дар саросари мамлакат ба корҳои бунёдгаронаву созанда машғул мебошанд. ҷавонон тарафдории самимонаи худро аз сиясати пешгирифтаи давлати тоҷикистон бо кору рафтори худ собит месозанд. сипас дар толори қасри фарҳанги ноҳия чорабинии фарҳангӣ доир гардид. тавре зикр шуд, истиқлолият шароит фароҳам овард ки ҷавонон дар рушди соҳаҳои гуногуни мамлакат саҳм гузоранд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ ҳамчун аз аввали солҳои соҳибистиқлолӣ ба ин қишри созанда такя намуда як қатор барномаву стратегияҳои муҳимро амалӣ намуд. ҷавононро мебояд сабақҳои таърихро ҳамчун дастоварду неъмати бузург ҳаматарафа омӯзанд, ба ҳифзи дастовардҳои кишвари соҳибихтиёри худ ҳамеша омода ва аз равандҳои солиму носолими ҷаҳони имрӯза огоҳ бошанд. таърихи гузаштаву муосири халқи худро гаштаву баргашта варақ зананд. ватан, миллат, забон ва фарҳанги миллии хешро азизу гиромӣ доранд. дар ниҳояти чорабинӣ ба 5 нафар ҷавоне ки хизмати ҳарбиро сарбаландона адо намудаанд ифтихорнома ва сипосномаҳо тақдим карда шуд. сипас ба 10 нафар ҷавоне ки дар рушди иқтисоди миллӣ саҳм гузоштанд ва ё бо муваффақияти худ тоҷикистонро муаррифӣ намуданд бо ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ сарфароз гардонида шуданд. гуфта шуд ки маҳз ҷавонони соҳибмаърифату боистеъдод қудрат доранд ки хазинаи илму фарҳанги миллати хешро ғанӣ гардонида ҳамчун ҳалқаи мустаҳкам дар занҷири маърифати наслҳо хизмат намоянд. тавре гуфта шуд, эҳтиром ва гиромидошти арзишҳои милливу давлатии тоҷикистони соҳибистиқлол ва ҳифзи манфиатҳои кишвар бояд асос ва ҷавҳари тарбияи ватандӯстиву худогоҳии ҷавононро ташкил намояд. дар қатори дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи лахш низ бахшида ба рӯзи ҷавонони тоҷикистон дар маркази ноҳия роҳпаймоии ҷавонон баргузор гардид. шумораи зиёди ҷавонони саодатманди диёр дар ин роҳпаймоӣ иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш иброз намуданд ки воқеан ҳам дар замони соҳибистиқлолии мамлакат зери роҳбариву пуштибонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба масъалаи дастгирии давлатии ҷавонон ҳамчун насли шоистаи замон ва нерӯи созандаву тавоно таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад, зеро ҷавонон ҳамчун нерӯи созандаи мамлакат такягоҳ, умед ва ифтихори давлату ҷомеа дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ватани азизамон мавқеи муҳим мегузоранд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ қабул ва мавриди амал қарор гирифтани силсила санадҳои меъёриву ҳуқуқии соҳа, стратегияву барномаҳои давлатӣ, таъсис додани стипендияҳо, квота ва ҷоизаҳои президентӣ барои ҷавонон, амалӣ намудани иқдоми шоиста дар самти дастгирии ҳамешагии ташаббусҳои неку наҷиби ҷавонони соҳибистеъдод ва амсоли инҳо далели ин аст. маҳз иродату садоқат ва кӯшишу талошҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки иқдоми шоистаи ҷавонон ва беҳтарин ташаббусҳои созандаи онҳо пуштибонӣ ёфта ҷавонони тоҷик дар самтҳои гуногуни рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат муваффақона ва сарбаландона фаъолият доранд. дар фарҷоми чорабинӣ ба ғолибони дави миллӣ тӯҳфаҳо тақдим гардида ба як зумра ҷавонони фаъоли ноҳия бо ифтихорнома ва сипосномаҳо қадрдонӣ карда шуданд.
ҷавонон ояндасози давлату миллатанд. таҳти ин шиор шумораи зиёди ҷавонони ноҳияи Сангвор сарҷамъ шуда бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ки он ҳамасола дар ҷумҳурӣ 23 май таҷлил карда мешавад, дар роҳпаймоии осоишта иштирок карданд. иштироки фаъолонаи сокинони касбу кори гуногун аз ҷумла наврасону ҷавонон дар роҳпаймоӣ, парафшон намудани парчами давлатӣ ва муаррифии дигар дастоварду муваффақияти бахшҳои гуногуни иҷтимоиву иқтисодии ноҳия гувоҳи рӯҳияи ифтихор доштан аз истиқлолияти давлатиро инъикос мекард. ҷавонон аз он ифтихор доранд ки давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон онҳоро пайваста дастгирӣ намуда барои ояндаи дурахшони насли наврас тамоми тадбирҳоро амалӣ менамояд. дар қисмати чорабинии тантанавӣ ки бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сурат гирифт, таъкид шуд ки давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ҷавонони ноҳияи Сангвор зери ғамхорӣ ва дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаро гирифта шуда тавассути қувватаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбии кишвар ба таҳсил фаро гирифта шуда соҳиби маълумот гардида имрӯз дар ҳама соҳаҳои ноҳия фаъолияти назаррас доранд. таъкид карда шуд ки бори нахуст 23 майи соли 1997 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба таъсиси кумитаи кор бо ҷавонон қабул гардида санаи 23 май ҳамчун рӯзи ҷавонони Тоҷикистон эълон карда шуд. ин шаҳодати он аст ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба нерӯи бузург, донишу малакаи ҷавонон такя намуда ин қишри ҷомеаро ҳамеша дастгирӣ менамоянд ва барои ҷавонони ҷумҳурӣ тамоми шароиту имкониятҳоро фароҳам овардаанд. ҷавонони ноҳияи Сангвор низ аз ин ғамхориву дастгириҳои беназири роҳбари давлат баҳраманд буда варзишгарон дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ иштирок карда ҷойҳои ифтихориро соҳиб мегарданд. бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон як зумра ҷавонони фаъол бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия қадрдонӣ карда шуданд. дар шаҳри ваҳдат ба ифтихор аз рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чорабиниҳои гуногуни илмиву фарҳангӣ, варзишӣ ва бо доиру баргузор намудани раҳпаймоии ватандӯстона бо иштироки доираи васеи сокинон, варзишгарон, омӯзгорону хонандагони муассисаҳои таълимии раёсати маориф, донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ ва коллеҷи омор, бахши кор бо ҷавонон варзиш, бахши кор бо занон ва оилаи назди мақомоти маҳаллии шаҳр, бахши фарҳанг ва дар маҷмӯъ насли ояндасози мамлакат хотирмон доир карда шуд. дар тадбири имрӯза доир намудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар ҳамкорӣ бо бахши кор бо ҷавонон ва варзиш дар шаҳри ваҳдат ва роҳандозии раҳпаймоии идона шумораи зиёди ҷавонон созандагони мамлакат бо ҳисси ифтихор аз ватану ватандӯстӣ иштирок намуда бори дигар иброз доштанд ки зери парчами давлатии Тоҷикистони соҳибистиқлол ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру ҳидоятҳои раҳнамунсози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии ҷомеа саҳми бориз мегузоранд. пас аз раҳпаймоии идона ки дар маркази шаҳри ваҳдат наврасону ҷавонон ва варзишгарон ба ҳам омаданд, дар боғи марказии истироҳативу фароғатии шаҳр дастовардҳои илмиву фарҳангӣ ва варзишии беҳтарин наврасону ҷавонон ва варзишгарони наврасу ҷавони шаҳри ваҳдат ки дар озмуну олимпиада ва мусобиқаҳои ҷумҳуриявиву байналмилалӣ соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардидаанд ба маъраз гузошта шуд. хурсандибахш аст ки дастоварди наврасону ҷавонони шаҳри ваҳдат сол то сол зиёд гардида шаҳодат аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва таваҷҷӯҳи ҳамешагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзанда барои наврасону ҷавонони даврони соҳибистиқлолии мамлакат арзёбӣ мегардад. дар тадбири идонаи рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат иброз карда шуд ки шоистаи зикр аст ки насли ҷавони кишварамон бо ҳисси баланди миллӣ ва қадршиносиву худогоҳӣ ба суннатҳои писандидаи гузаштаи таърихи пурғановат ва фарҳанги миллиамон арҷ мегузоранд. насли имрӯзаи наврасу ҷавони мамлакат табиатан дӯстдори илму дониш мебошанд. бо итминон гуфта метавонем
که جوانان دوران صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان شرف و ناموس وطنداری و آرمان‌های ملی را شعار همیشگی خود قرار داده در تطبیق هدف‌های استراتژی مملکت سهمی ارزنده می‌گذارند. در انتها اهل فرهنگ شهر برنامه روز جوانان تاجیکستان در شهر وحدت را با صوت و نوای دلنشین باز هم جالبتر نمودند. امروزها در مملکت بخشیده به روز جوانان تاجیکستان چورابینی‌های ترغیباتی و فرهنگی و ورزشی ادامه دارند. در همین زمینه امروز در ناحیه فیض‌آباد چورابینی برگزار گردید. در چورابینی تنتنوی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه از نقش جوانان در تمام ساحه‌ها یادآور شده اظهار داشتند که بیشتر کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها بخصوص معارف و تندرستی ناحیه را جوانان تشکیل می‌دهند. همایش تنتنوی از درآمدگاه جماعت شهرک ناحیه فیض‌آباد تا باغ مرکزی صورت گرفت. اشتراکچیان از تمام تشکیلات کارخانه، مؤسسه‌ها، فعالان ناحیه و گیرندگان استیپندیا با شعار و نوشته‌جات‌های وطن‌دوستانه حرکت نمودند. امروز جوانان در همه ساحه‌های اقتصادی ملی و حیات جامعه غیرتمندانه فعالیت نموده در پیشرفت مملکت حصه مناسب می‌گذارند و برای آبادی و پیشرفت وطن محبوب صاف دلانه خدمت می‌نمایند. حکومت جمهوری تاجیکستان به نیروی توانای جوانان اعتماد دارد. پیشنهاد و ابتکارات این قشر جامعه را دستگیری می‌نماید و جهت هوسمند گرداندن و مهیا ساختن شرایط خوب زندگی و تحصیل همه تدبیرهای ضروری را راه اندازی می‌نمایند. برای عملی نمودن سیاست دولتی جوانان حکومت تا به امروز نقشه و برنامه‌های زیادی را تطبیق کرده برای جوانان لیاقتمند و صاحب استعداد جهت آموزش علم و دانش و انتخاب کسب و هنرهای زمانوی زمینه مساعد فراهم آورده است. در نوبت خود جوانان ابراز داشتند که در جواب به دستگیری‌های دائمی حکومت ما را ضرور است که دو چند زحمت کشیم، منتظم به آموزش دانش‌های معاصر مشغول شده کارهای علمی و پژوهشی، اختراع‌کاری و نوسازی را در سطح بلند اجرا نماییم. امروز جوانان در دگرگونسازی‌های جامعه نوین فعالانه اشتراک کرده در معرفی بلند برداشتن پرچم تاجیکستان در عرصه جهانی نقش شایسته دارند. در ناحیه فیض‌آباد نیز بخشیده به روز جوانان تاجیکستان نمایش دستاورد و موفقیت و کامیابی‌های جوانان همه سمت‌ها از جمله علم، اختراع‌کاری و ورزش نمایش داده شد. نمایندگان از نمایشگاه دیدن کرده به دستاوردهای جوانان ناحیه بهای بلند داده آنها را برای نائل شدن به موفقیت‌های نو به نو هدایت نمودند. طور تاکید شد امروز افتخار می‌کنیم که جوانان باید خوب درک نمایند که آینده تاجیکستان صاحب استقلال در دست آنهاست. آباد و زیبا نگاه داشتن کشور و به نسل‌های بعدی به میراث گذاشتن ملک متمدن و پیشرفته مسئولیت بزرگ داشته هر فردی بیداردل بخصوص جوانان با آر و ناموس را وادار می‌نماید که به خاطر تحکیم و استقلالیت دولتی، وحدت ملی، صلح و ثبات و گسترش خودشناسی و خودآگاهی همیشه کوشش و تلاش نمایند. جوانان سعادتمند مسئولیت بزرگ تاریخی و قرض پر افتخار فرزندی خود را سربلندانه ادا نموده به خاطر رشد روزافزون کشور بهشت‌آسایمان همچنین سازندگان فردای وطن خدمت ارزنده را به جا می‌آورند. بخشیده به روز جوانان تاجیکستان یک زمره کارمندان جوان تشکیلات و مؤسسه‌ها و کارخانه‌ها، جوانان فعال، خوانندگان و ورزشگرانی که در المپیاد و مسابقه‌های ناحیوی و جمهوری سزاوار جایهای نمایان گردیدند با سپاسنامه، افتخارنامه و تحفه‌ها سرفراز گردیدند. در شهر روغون هزاران نفر جوانان سعادتمند و نمایندگان کسب و کار گوناگون با برداشتن مقدسات ملی و پرچم دولتی بخشیده بر روز جوانان تاجیکستان در راهپیمایی آسایشته تنتنوار شرکت نمودند. کمال خوشنودی است که دوام سالهای صاحب استقلالی تحت سیاست خردمندانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان مقام و موقع جوانان در جامعه به مراتب بلند گردیده جلب آنها به کارهای جمعیتی و اداره‌کنی سهم این قشر فعال جمعیت را در پیشرفت و آبادی مملکت بیشتر نمود. ثمره نیک استقلال و برکت صلح و ثبات سیاسی مملکت است که امروز جوانان کشور خاصه جوانان سعادتمند کاخ نور تاجیکستان شهر روغون با نشان احترام و صداقت به ارزش‌های استقلال همچون رمز وحدت و یگانگی در چنین راهپیمایی‌های متنوع با افتخار بزرگ شرکت می‌کنند. راهپیمایی با تشبث تشویقاتی رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر روغون و بخش کار با جوانان سازمان داده شده در آن نمایندگان کسب و کار گوناگون، جوانان و نورسان، کارمندان جوان مؤسسه و تشکیلات حدود شهر، ساختمانچیان نیروگاه برقی آبی روغون، مؤسسه‌های تعلیمی و در مجموع هیئت بسیار هزار نفره ساکنان سعادتمند این شهر شرکت نمودند. طوری معلوم است تقدیر و انکشاف هر یک دولت
از جمله تاجیکستان از موقع فعال جوانان وابستگی کلان دارد، زیرا در تمام کشورهای دنیا جوانان به صفت نیروی پراقتدار بنیادکار و پیشبرنده حیات جامعه شناخته و اعتراف شدند. مقام اجتماعی و سیاسی جوانان نه فقط نیروی دموکراتی جامعه و دولت، بلکه خصوصیت‌های تحولات، استراتژی ترقیات و آینده کشور را معین می‌کند. نقش و اشتراک جوانان در سیاست، رشد ساحه‌های اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی نظررس بوده در برابر به دست آوردن استقلالیت دولتی، سیاست دولتی جوانان همچون سمت افضلیتناک فعالیت حکومت مقرر گردید و حال آن توسط قبول برنامه‌های میان مهلت ساحوی تطبیق شده ایستاده است. در شهر راغون عین زمان 6593 نفر نورسان و 16625 نفر جوانان تا سن 30 ساله زندگی می نمایند که شماره عمومی آنها قریب برابر به 50% اهالی شهر می باشد. در همایش تنتنوی که در میدان مرکزی شهر راغون در پایه مجسمه شاه اسماعیل سامانی برگزار گردید، تذکر داده شد که در حقیقت جوانان وارثان ارزنده خلق و وطن و سازندگان فردای جامعه تاجیکستان صاحب استقلال می باشند. طبعا معلوم است تقدیر و انکشاف هر یک دولت از جمله تاجیکستان از موقع فعال جوانان وابستگی کلان دارد. تاکید شد که امروز جوانان شهر راغون در تمام بخش‌های خواجگی خلق در قطار سابقه‌داران ساحه کار و فعالیت نموده نامبرداران سرزمین تاجیکان میباشند. همزمان در این روز به جوانان فعال شهر افتخارنامه و سپاسنامه‌ها تقدیم گردید. در ناحیه ورزاب نیز بخشیده به روز جوانان تاجیکستان نمایش دستاورد و موفقیت و کامیابی‌های جوانان همه سمت‌ها از جمله علم، اختراعکاری و ورزش نمایش داده شد. نمایندگان از نمایشگاه دیدن کرده به دستاوردهای جوانان ناحیه بهای بلند داده آنها را برای نائل شدن به موفقیت‌های نو به نو هدایت نمودند. مورد ذکر است که در ناحیه ورزاب جوانان بیشتر به ورزش مشغول بوده. آنها در مسابقه‌های جمهوری و بین‌المللی فعالانه اشتراک کرده صاحب جای‌های افتخاری می‌گردند. در چاره‌بینی تنتنوی نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه از نقش جوانان در تمام ساحه‌های یادآور شده اظهار داشتند که بیشتر کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها بخصوص معارف و تندرستی ناحیه را جوانان تشکیل می‌دهند. پیشرفت جامعه بدون سهم جوانان تصورناپذیر بوده. شکوفایی، زیبایی و سازندگی و بهبودی زندگی از جوانان غیرت و متانت را تقاضا می‌کند. سال به سال باوری به اعتماد کامل دولت به نیروی پر اقتدار جامعه جوانان می‌افزاید. در زمان صاحب استقلالی مملکت دستگیری جوانان در سیاست پیشگرفته رهبری عالی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان موقع کلیدی پیدا کرد. محض دولت برای فراهم ساختن زندگی شایسته برای نسل امیدبخش ملت جوانان تمام تدبیرهای مهم را عملی نمود و این قشر فعال جامعه با نیروی توانا توانست برای پیشرفت تاجیکستان صاحب استقلال سهم گذارد. قانون جمهوری تاجیکستان درباره جوانان و سیاست دولتی جوانان سند مهم حقوقی است. اساسهای تشکیلی، حقوقی، اجتماعی و اقتصادی، تربیت، تشکل و کمالات جوانان را مقرر نموده. پرینسیپ‌ها و تدبیرهای تطبیق سیاست دولتی را در ساحه استفاده پرثمر نیروی ذهنی و معنوی آنها که به منفعت جمعیت روانه می شود معین می کند. ذکر کرده شد که پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همیشه جوانان را دستگیری و پشتیبانی نموده، تشبس‌ها و اقدام‌های سازنده آنها را دستگیری می نماید و برای صحیح معلومات گردن آنها تمام شرایط و امکانیت‌ها را فراهم آوردند. بخشیده به روز جوانان تاجیکستان یک زمره کارمندان جوان تشکیلات و مؤسسه‌ها و کارخانه‌ها با سپاسنامه و افتخارنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سرفراز گردیدند. بیننده های گرامی، این بود نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار. تنسیت و خانواباد بمانید. سلام بینندگان گرامی، شما را با وضع هوای مملکت برای پگاه 24 می سال 2024 آشنا می‌سازیم. اگنتی آب و هواشناسی کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اطلاع می‌دهد که شبانه روز آینده در ولایت مختار کوهستانی بدخشان هوای تغییر یابنده پیشگویی شده. در بعضی ناحیه‌ها باران کوتاه مدت می‌بارد. وضع هوا در غرب ولایت شبانه 6-11، روزانه 20-25 درجه گرم می‌شود. در شرق ولایت شبانه از 1 درجه خنک تا 4 درجه گرم، روزانه 12-17 درجه گرم می شود. در ولایت ختلان هوای تغییر یابنده پیشگویی شده. در بعضی ناحیه‌ها باران باریده، رعد و برق به عمل می آید. وضع هوا در وادی شبانه 17-22، روزانه 28-33 درجه گرم می شود. در ناحیه‌های دامنه کوهی شبانه 10-15، روزانه 19-24 درجه گرم می شود.
дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда. дар баъзе ноҳияҳо борон борида, раъду барқ ба амал меояд. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 13-18, рӯзона 22-27 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13, рӯзона 13-18 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбанда дар назар буда. дар баъзе ноҳияҳо борон борида, ба амал омадани раъду барқ ва боридани жола аз эҳтимол дур нест. вазъи ҳаво дар водиҳо шабона 14-19, рӯзона 22-27 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13, рӯзона 17-22 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри душанбе ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда, борони кӯтоҳ муддат меборад. вазъи ҳаво шабона 18-20, рӯзона 24-26 дараҷа гарм мешавад. бинандагони азиз, ба шумо тансиҳатию хонаободиро орзумандем. хайр, саломат бошед.